дар солҳои истиқлоли давлатӣ ба таваҷҷӯҳу дастгирии ҳамешагии пешвои муаззами миллат бо мақсади баланд бардоштани сифати таълим дар зинаи таҳсилоти олии касбӣ корҳои зиёде аз қабили таҷдиди назар кардани мазмуну мундариҷаи таълим, муайян намудани самтҳои афзалиятноки илмӣ, созмони паркҳои технологӣ, таъсиси корхонаҳои хурди илмиву истеҳсолӣ, ташкили ихтисоси кормандон ва устодон, ривоҷу равнақ додани робитаҳои байналмилалӣ дар асоси табодули донишҷӯён, кормандони илмӣ, омӯзгорон ва ғайра ба анҷом расонида шудааст. Дар замони соҳибистиқлолии кишвар шумораи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ афзуда, раванди ислоҳот дар ин зинаи таҳсилот низ бо татбиқи нақшаву барномаҳои гуногун бо маром амалӣ карда шуд. Агар дар соли таҳсили 1991-92 дар мамлакат 13 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ бо фарогирии 70 000 донишҷӯ фаъолият мекард, пас ин нишондод дар соли 1999 ба 28 адад ва шумораи донишҷӯён ба беш аз 79 000 нафар баробар гардид. дар соли таҳсили 2015-2016 бошад, теъдоди муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар мамлакат ба 38 ва дар соли таҳсили 2020-2021 ба 41 муассиса бо наздики 245 000 нафар донишҷӯ расидааст. ин шумора бо иловаи донишҷӯёне ки дар хориҷи мамлакат таҳсил менамоянд 285 000 нафарро дар бар мегирад. бояд таъкид намуд ки аз 41 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ фаъолият дошта, дар мамлакат 38 муассисаи таҳсилоти олии касбии ғайридавлатӣ, донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, донишгоҳи Осиёи марказӣ дар шаҳри Хорух ва донишкадаи тиббии иҷтимоии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе буда, дар тайёр намудани мутахассисони дорои таҳсилоти олии касбӣ саҳм мегузоранд. дар соли 2021 дар низоми маорифи ҷумҳурӣ 17 донишгоҳ, 14 донишкада, 1 консерваторияи миллӣ, академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, 4 муассисаи таҳсилоти олии касбии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, 1 филиали муассисаҳои таълимии дохил ва 3 филиали муассисаҳои таълимии хориҷи кишвар фаъолият менамоянд, ки дар онҳо зиёда аз 210 000 донишҷӯ таҳсил менамоянд. бо инобати ин раванд, роҳбарияти олии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди ин зинаи таҳсилот диққати махсус дода, барои ҳалли мушкилоти он тадбирҳои иловагиро рӯи даст гирифт. нахустин иқдом ба хотири баланд бардоштани мақоми муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар кишвар, табдил додани қисми зиёди донишкадаҳои омӯзгорӣ ба донишгоҳҳои давлатӣ маҳсуб меёбад. ҳукумати мамлакат ба хотири таъмини шароити донишомӯзии ҷавонон ва баланд бардоштани сатҳи маънавиёти онҳо дар минтақаҳои гуногуни кишвар муассисаҳои нави таҳсилоти олӣ ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯро сохта, ҳамаи онҳоро бо техникаву таҷҳизоти муосир ва шароити ҳозиразамон таъмин намуданд. аз ҷумла дар шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, донишгоҳи давлатии Хоруғ соли 1992, донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб соли 2015, донишгоҳи давлатии Данғара соли 2005, донишгоҳи тиббии Хатлон соли 2016, донишкадаи энергетикии Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён соли 2006 ва донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт соли 2013 таъсис дода шуданд. дар вилояти Суғд, донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент соли 1991, донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон соли 1993, филиали донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара соли 1998, донишкадаи кӯҳии металлургии Тоҷикистон соли 2006, донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд соли 2010 ва донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд соли 2010 ба фаъолият шурӯъ карданд. дар шаҳри Душанбе, донишгоҳи технологии Тоҷикистон соли 1991, донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат соли 1991, донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон соли 2009, донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон соли 1993, консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхуҷа Сатторов соли 2003, донишкадаи исломии Тоҷикистон ба номи Имоми Аъзам соли 2007, донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон соли 2013, академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2013 ва донишкадаи тиббии иҷтимоӣ соли 2020 таъсис дода шуданд. инчунин дар самти омода намудани мутахассисони баландихтисос барои соҳаи ҳифзи ҳуқуқ, амнияти миллӣ, мудофиаи кишвар ва ҳифзи сарҳадот, академияи вазорати корҳои дохилӣ, донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа,
донишкадаи олии сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллӣ, мактаби олии кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва гимназияи ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ бо номи ворисони куруши кабир таъсис дода шуд. Ин тадбир дар заминаи таваҷҷӯҳи рӯзафзуни сарвари давлат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти таҳкиму тақвият бахшидани иқтидору тавоноӣ, тайёр кардани мутахассисони касбӣ дар ин соҳаҳо ва ташкили кору фаъолияти муназзами сохторҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот, амнияти миллӣ ва мудофиаи мамлакат амалӣ карда шуд. ман аз рӯзи аввал фикри онро будам ки ҷавонони мо бетаҳсил намонанд, бесавод намонанд. дар минтақаҳо филиалҳои донишгоҳҳоро кушодам. шаҳри хорук, водии рашт, вилояти хатлон, собиқ вилояти кӯлоб, вилояти суғд ки ҳам омӯзгороне ки дар онҷо буданд ва ҳам донишҷӯёне ки буданд ба қадри имконто мӯътадил шудани вазъ қариб 3-4 сол дар онҷо ба таҳсил фаро гирифта шуданд. ҳамин тариқ мо худи ҳамин филиалҳоро ба донишгоҳҳои мустақил ташкил додем. бунёди сиёсати президенти кишвари мо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз оғоз бар хират ва маърифат буд ки зуҳуроти бисёр файзбахши онро мо дар зиндагии ҷомеа, дар дигар шудани таҳаввулоти шуъури ҷомеа, шуъури ҷавонон ва ба ақсои ҷаҳон роҳ ёфтани мутахассисони олидараҷаи Тоҷикистон, тоҷик равшан мушоҳида мекунем. Дар воқеъ ин як хидмати бузурге аст дар таърихи миллати мо ки аз нав бозгашти миллати мо ба асолати худ ки хиратгароӣ, донишандӯзӣ, омӯзиш ва равшангароӣ буд. Ва президенти мо ҳам яке аз бузургтарин равшангароёни таърихи миллати мо ҳастанд ки имрӯз воқеан бо ҳамин чароғи маърифат роҳи миллати моро ба сӯи ояндае ки на фақат мақоми гузаштаи мо барқарор мекунад, балки дар оянда дар байни кишварҳои ҷаҳон миллати тоҷикро ҳамчун миллати фозил, донишманд, зиёӣ, миллате ки созанда аст, муаррифӣ хоҳад кард ва муаррифӣ карда истодааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 1997 сар карда дар роҳи мустаҳкам намудани заминаи моддию техникии муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, ҳалли мушкилоти онҳо, тайёр намудани мутахассисон ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯ барои соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурӣ тадбирҳои амалӣ андешида, ба роҳбарияти муассисаҳои таълимӣ дар хусуси баланд бардоштани сифати таълими забонҳои русию англисӣ ва барои донишҷӯён омода сохтани хобгоҳҳо дастурҳои мушаххас доданд. дар солҳои истиқлоли давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баробари равон намудани таваҷҷӯҳи зиёд ба бунёду мавриди истифода қарор додани биноҳои хуштарҳу замонавии таълимӣ дар ин зинаи таҳсилот масъалаи таъмини донишҷӯён бо хобгоҳҳоро ҳам дар мадди аввал қарор доданд. маҳз дар замони соҳибистиқлолии кишвар дар асоси дастуру ҳидоятҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди ҳар як донишгоҳу донишкада барои донишҷӯён хобгоҳҳои замонавӣ ташкил гардида, дар онҳо муосиртарин шароити будубош барои ҷавонписарону ҷавондухтарон фароҳам оварда шуд. соли 2000 бо супориши ҳукумати мамлакат ҳар як муассисаи таҳсилоти олии касбӣ хобгоҳҳо барои қабули донишҷӯён 100 ҷой тайёр намуд ки ин кор солҳои минбаъда низ идома ёфт. барои тақвияти рафти таълиму тарбияи мутахассисони варзидаи муосир дар назди муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ, коллеҷҳо ва литсейҳо низ таъсис дода шуданд. бо мақсади тақвияти заминаи моддию техникии муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз сӯби бюҷети давлат сол аз сол маблағҳои зиёд ҷудо гардида, аз ҳисоби ин маблағҳо аксарияти биноҳои муассисаҳои таълимӣ, хобгоҳҳои онҳо таъмир гардида биноҳои нави таълимӣ сохта ба истифода дода шуданд. дар даврони истиқлол бо таваҷҷӯҳу дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъмир ва ба истифода додани биноҳои нави таълимӣ ва хобгоҳҳои замонавӣ барои донишҷӯёну омӯзгорон дар ин зинаи таҳсилот ба раванди таълим такони тоза бахшидааст. 25 майи соли 2002 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба 70-солагии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров иштирок ва суханронӣ намуданд. сарвари давлат зикр карданд ки асри 21 барои инсоният асри илму техника ва кашфиёти бузургтарини ақлу хират хоҳад шуд.
ба андешаи роҳбари давлат бо такя ба ақлу хират ва тамаддуни пешрафтаи башарӣ метавонем давлату миллати худро ба қатори давлату миллатҳои пешрафтаи олам ҷой диҳем ва аз волотарин дастовардҳои илму техника баҳравар гардем. 30 августи соли 2005 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд бинои нави донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ва бинои истиқоматии нӯҳошонаи дорои 52 ҳуҷра барои устодони ин донишгоҳро мавриди истифода қарор доданд. бинои нави донишгоҳи давлатии Хуҷанд ки сохтмонаш ҳанӯз соли 1973 мавқуф монда буд, бо маблағи фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати кӯтоҳ бунёд ва бо шароити муосири донишомӯзӣ таъмин карда шуд. ин тадбир барои устодону донишҷӯёни ин даргоҳи илму маърифат як рӯйдоди бисёр фараҳбахшу таърихӣ гардид. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз синфхонаҳо ва толорҳои таълимӣ, утоқҳои компютерию маркази интернет дидан карда, дар варзишгоҳи донишгоҳ ки Хуррамшаҳр ном гирифтааст, мулоқот ва суҳбати озоду ошкоро доир намуданд. 30 августи соли 2006 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пойтахти мамлакат як хобгоҳ барои ятимону бепарасторон ва ду хобгоҳи дигар барои духтарони донишҷӯӣ бо квотаи президентӣ таҳсилкунандаро мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур ба муносибати 15-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шуд. мо ҳеҷ эҳсос намекунем ки мо ятим духтарем, зеро ки шуморо дорем ва мо ин ҳама дастгирию ғамхории шуморо ҷавобгӯ ҳастем. кӯшиш мекунем ки дар оянда барои гулгушукуфии ватани хеш дар ҷамъияи худ самгузор бошем. аз номи ҳама ятим духтарон миннатдории хешро баён месозем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Гепразем бо шароитҳои хобгоҳи нав барои ятимону бепарасторон аз наздик шинос шуда, бо донишҷӯ духтароне ки мактабпарваришгоҳро хатм карданд, суҳбати озоду самимӣ анҷом доданд. президенти мамлакат худи ҳамон рӯз дар паҳлӯи хобгоҳи мазкур боз як хобгоҳи дигарро ба истифода доданд, ки барои духтарон ва писарони бо квотаи президентӣ дар донишгоҳи миллӣ таҳсилкунанда пешбинӣ гардидааст. ин бино аз 4 ошона иборат буда, дорои 200 ҷойи хоб мебошад. дар кӯчаи Маяковскии пойтахт низ бо иштироки роҳбари давлат як хобгоҳи дигар барои духтарони бо квотаи президентӣ таҳсилкунанда дар ин рӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. 25 сентябри соли 2006 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар чорабинии идона бахшида ба 10-солагии таъсисёбии донишгоҳи славянии Тоҷикистону Россия иштирок ва суханронӣ намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст аз китобхона, утоқҳои таълимии донишгоҳ дидан карда, бо донишҷӯёну омӯзгорон аз наздик суҳбатҳои озоду самимӣ анҷом доданд. чунон ки маълум шуд, китобхонаи донишгоҳ дорои китобу асбобҳои фаровони аёнӣ, толорҳои хурду бузурги китобхонӣ ва толори воситаҳои электронии хониш мебошад. дар саҳни ҳавлии донишгоҳ ба муносибати 10-умин солгарди таъсисёбии ин муассисаи бонуфузи таълимӣ ҷамъомади тантанавии идона баргузор гашт, ки дар он роҳбари давлат суханронӣ намуданд. зимни суҳбати ҷолибу шавқовар бо устодону донишҷӯёни донишгоҳ, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи илмҳои дақиқи муосир, забонҳои хориҷӣ ва технологияҳои пешқадами ҷаҳонӣ даъват намуданд. дар охир сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои китобхонаи донишгоҳи славянии Тоҷикистону Россия 50 нусхагӣ аз ҳар се китобҳои худашон аз Ориён то Сомониён, аз силсилаи тоҷикон дар оинаи таърих ва китоби Президенти мо, ки бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва инглисӣ нашр гардидаанд, тақдим намуданд. 19 марти соли 2007 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҷашни Наврӯзи Оламафрӯз бинои нави донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ ба номи Қандил Ҷураевро ҳозира Садриддин Айниро мавриди истифода қарор доданд. президенти мамлакат бо натиҷаи корҳои сохтмончиён ва мутахассисони дигари дахлдор дар дохили бинои нав аз наздик шинос шуда, аз сифати кори онҳо дар маҷмӯъ изҳори қаноатмандӣ карданд ва ҳамзамон барои боз ҳам беҳтар намудани шароити таълимӣ ба мутасаддиён дастуру ҳидоятҳо доданд. бинои нави таълимӣ аз 26 синфхонаи хурду бузург иборат буда, ҳар яки онҳо дорои 24, 30 ва 50 ҷойи нишаст мебошанд, ки дар онҳо дар як баст то 900 нафар донишҷӯ ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. ғайр аз ин дар бинои мазкур 9 синфхонаи компютерӣ, 8 кафедра, 12 ҳуҷраи корӣ, толори шӯрои илмӣ, китобхона ва бисёр толору ҳуҷраҳои ёридиҳанда ҷойгиранд.
баъди боздид аз бино, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саҳни ҳавлӣ дар ҳузури роҳбарият, устодону муаллимон ва донишҷӯёни донишгоҳ суханронӣ намуда бинои наву ҳозиразамони таълимиро тӯҳфаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи иди Наврӯзи Оламафрӯз маънидод карданд. 1 сентябри соли 2009 президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ташриф оварда нахуст аз намоишгоҳи дастовардҳои илмию техникии муассисаҳои таҳсилоти олии касбии мамлакат дидан намуданд. роҳбари давлат дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон бо омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ мулоқот анҷом дода, ҳамаи онҳо ва мардуми кишварро бо оғози соли нави хониш, рӯзи дониш ва сулҳ табрику таҳният гуфтанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ аз ғамхориҳои пайвастаи давлату ҳукумат ба соҳаи маорифи кишвар ёдовар шуда, аз ҷумла таъкид доштанд, ки агар дар соли 2005 фақат барои таҳсилоти миёнаи умумӣ аз ҳисоби бюҷети давлатӣ беш аз 180 миллион сомонӣ ҷудо шуда бошад, пас дар соли 2009 ҳаҷми он бо назардошти ҳамаи манбаъҳои маблағгузорӣ ба 780 миллион сомонӣ расонида шудааст. 20 ноябри соли 2009 аз таъсиси донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино 70 сол пур шуд. ба ин муносибат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бинои асосии донишгоҳ бо шароити таълиму тарбияи табибони оянда аз наздик шинос шуда, сипас дар ҷамъомади тантанавии бахшида ба ин санаи фархунда, ки дар кохи ваҳдати пойтахт баргузор гашт, иштирок ва суханронӣ карданд. дар бинои асосии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст аз намоишгоҳи китобҳои сершумори тозанашр, ки бештари онҳо бо забони тоҷикӣ таҳия ва ё аз дигар забонҳо тарҷума шуданд, аз наздик шинос шуданд. зимни шиносоӣ бо доруҳои аз гулу гиёҳҳои шифобахши табиати Тоҷикистон омода гашта, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки истеҳсол ва истифодаи чунин дорувориҳои табиӣ ҳам дар табобати беморон ва ҳам дар чойхонаю ошхона ва тарабхонаю осоишгоҳҳо чун чой ва хушбӯйиҳо васеъ ба роҳ монда шавад. аснои шиносоӣ бо шароити таълиму тарбияи табибони оянда таваҷҷӯҳи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро хусусан озмоишгоҳи кишт ва парвариши ҳуҷайраҳои бунёдӣ ба худ ҷалб намуданд. чунон ки таъкид гардид, кор аз дастовардҳои навтарини технологияҳои муосири тиббӣ буда, фаъолияти он дар ин ҷо дар ҳамкорӣ бо донишманди маъруфи ҳамзабони мо аз донишгоҳи тиббии Париж аз Фаронса доктор Масъуди Миршоҳӣ ва бо дастгирии сафорати ҷумҳурии Фаронса дар Тоҷикистон раҳандозӣ шудааст. 26 июни соли 2010 дар шаҳри Хоруғ бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як хобгоҳи чорошёна барои донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хоруғ мавриди истифода қарор дода шуд. бинои чорошёнаи хобгоҳи донишгоҳ барои 480 нафар дар зарфи 2 сол бо харҷи 7,4 миллион сомонӣ маблағҳои ҷумҳуриявӣ бунёд гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулони дахлдор дастур доданд, ки баҳри боз ҳам беҳтар намудани шароити зист, дарсомӯзӣ ва истироҳати донишҷӯён, хусусан духтарон, тадбирҳои иловагӣ андешанд. ҳамаи ин корҳо ҳатто 5 сол пеш барои мои шумо 10 сол пеш ҳамчун орзуву хаёл буд. ва имрӯз шукронаш гӯӣ ҳамаи орзуи хаёли мо амалӣ шуда истодааст. ин ба хотири сулҳу суботи мамлакат ва ваҳдати миллӣ, пеш аз ҳама ваҳдати миллӣ ва истиқлолияти комили озоди давлати тоҷикон аст, ки ба ин рӯзҳо моҳи шуморо муяссар гардонидааст. 27 августи соли 2010 бо иштироки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон биноҳои наву бо ҳашамати филиали донишгоҳи давлатии омӯзгории ба номи Садриддин Айнӣ дар ноҳияи Рашт мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. тавре зикр шуд, дар ин ҷо як бинои 5 ошёнаи таълимӣ, хобгоҳ, 9 хонаи истиқоматӣ барои омӯзгорон ва бунгоҳҳои гармидиҳию трансформаторӣ бо харҷи 18 миллиону 560 ҳазор сомонӣ бунёд ёфтааст. дар хобгоҳи филиал барои 366 донишҷӯ барои истиқомату дарстайёркунӣ шароити хуб муҳайё карда шудааст. ифтитоҳи биноҳои наву замонавӣ ва хобгоҳи донишҷӯён аз таваҷҷӯҳи хоссаи роҳбарияти олии кишвар нисбат ба таълиму тарбияи насли ҷавону ояндадор ва таъмини шароити мусоид барои таҳсили онҳо гувоҳӣ медиҳад.
6 августи соли 2011 дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави таълимии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бинои нави таълимии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон барои 3000 нафар пешбинӣ шуда, дар он факултетҳои ҳуқуқшиносӣ, бизнеси, идораи инноватсионӣ, молия ва қарз ҷойгир шуданд. бинои мазкур бо харҷи 8.5 миллион сомонӣ бунёд ёфта, дорои 2 толор, 98 синфхона, аз ҷумла 7 синфхонаи компютерӣ, лингафонӣ, синфхонаҳои махсус ва лабораторияҳои фаннӣ мебошад. 16 августи соли 2011 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хорух бинои нави донишкадаи такмили ихтисоси омӯзгорон ба номи Тутишо Назаришоевро ба истифода доданд. иншоот бо харҷи 2 миллион сомонӣ маблағҳои бюҷетӣ бунёд ёфта, имкони дар як сол фаро гирифтани то 1200 нафар омӯзгорро ба курсҳои такмили ихтисос ва бозомӯзӣ доро мебошад. дар назди донишкада маҳфили Академияи хурди илмҳо фаъолият дорад, ки дар он 50 нафар мактабачагони дорои қобилияти илмӣ тадқиқотӣ шомил гаштаанд. 1 сентябри соли 2011 президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави таълимии Донишгоҳи технологии Тоҷикистонро ифтитоҳ намуда, дар саҳни донишгоҳ бо устодону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар дарси сулҳ ва суҳбати озоду ошкорои тӯлонӣ анҷом доданд. дар ин донишгоҳ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намунаҳои корҳои илмию эҷодӣ ва ихтироотӣ ва навовариҳои техникию технологии устодону донишҷӯён аз наздик шинос шуда, масъулонро вазифадор намуданд, ки робитаи босамари миёни илму истеҳсолотро таъмин карда, олимону ихтирокорони наврасро ҳамаҷониба дастгирӣ намоянд. яке аз намунаҳои корҳои эҷодӣ ва ихтирооти устодону донишҷӯёни ин донишгоҳ мошинҳои сабукрави барқӣ буд, ки яке аз онҳоро сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саворӣ намуда, дастур доданд, ки истифодаи васеъи чунин мошинҳо дар Тоҷикистон ба роҳ монда шавад. 16 сентябри соли 2011 бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 15-солагии таъсисёбии Донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия ҷашн гирифта шуд. ташрифи бевоситаи муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия ва иштирок дар ин чорабинии идона нишонаи таваҷҷӯҳи доимии сарвари давлат ба масоили таълиму тарбияи насли наврас, омӯзиши амиқи илму техника ва технологияҳои муосир ва ҳамчунин забонҳои хориҷӣ аз ҷумла русию англисӣ арзёбӣ мегардад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин ҷо шоҳиди дарси фосилавии миёни донишҷӯёни Донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия ва донишҷӯёни шуъбаи тоҷикии факултаи тарҷумонии Донишгоҳи давлатии забономӯзии Москваи Федератсияи Русия гардиданд. тавре аён аст, имрӯз дар Донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия имконоти таҳсилоти фосилавӣ бо муассисаҳои таълимии дигар аз дохил ва хориҷи кишвар васеъ истифода карда мешавад. президенти мамлакат зимни суханронӣ дар чорабинии бахшида ба 15-солагии таъсисёбии Донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия ба масоили забонӣ дахл намуда, аз ҷумла таъкид доштанд, ки принсипи таълим бо забонҳои сегона тӯҷикӣ, русӣ ва англисӣ бояд дар тамоми муассисаҳои таҳсилотӣ ҷорӣ карда шавад. ба андешаи сарвари давлат, зарурати омӯзиши амиқ ва истифодаи васеъи забони давлатӣ бояд ҳеҷ гоҳ зери шубҳа гузошта нашавад ва дар баробари ин омӯзиш, донистан ва истифодаи васеъи забонҳои русӣ ва англисӣ низ аз вазифаҳои аввалиндараҷа аст. 17 апрели соли 2012 бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои филиали Донишгоҳи миллии тадқиқоти технологии МИСИС дар шаҳри Душанбе ба истифода дода шуд. донишгоҳи миллии тадқиқоти технологӣ дар заминаи донишкадаи Пулод ва Хулаи Москав таъсис ёфта, дорои шӯҳрати ҷаҳонӣ мебошад, ки яке аз бонуфузтарин муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар Русия ба шумор меравад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки барои таъмини фаъолияти бемонеа ва босамари ин муассисаи таълимӣ дар муддати кӯтоҳ як бинои иловагии таълимӣ ва хобгоҳи муосир низ омода карда шавад. 1 сентябри соли 2013 президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи ҳаёти нави пойтахт бинои нави факултаи сохтмон ва меъмории Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимиро ифтитоҳ намуда, дар тантанаҳои оғози соли нави хониш дар ҷумҳурӣ
иштирок намуданд. зимни шиносоӣ бо шароити моддию техникии муҳайёшуда аз ҷумла зикр гардид ки ин бинои боҳашамат бо харҷи беш аз 38 миллион сомонӣ бунёд ёфта, дорои 70 синфхона, аз ҷумла 22 синфхонаи озмоишӣ ва 2 устохонаи бузург мебошад, ки барои 4000 донишҷӯ дар 1.5 баст пешбинӣ шудааст. бино ҳамчунин дорои китобхонаи барҳавои электронӣ мебошад, ки дар он беш аз 70 компютер пайваст бо шабакаи ҷаҳонии интернет ва китобхонаҳои зиёди электронӣ дар дохил ва хориҷи кишвар мавҷуданд. дар толори бузурги факултаи сохтмон ва меъморӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳузури қариб 2000 устодону донишҷӯён аз муассисаҳои гуногуни таҳсилоти олӣ ва ҳам масъулони ҷумҳуриявии дахлдор ба муносибати рӯзи дониш суханронӣ намуданд. 25 сентябри соли 2013 бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои иловагии таълимии донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт ба истифода дода шуд, ки дар он 500 нафар ба донишомӯзӣ фаро гирифта мешаванд. бинои нави факултети табиии риёзӣ дорои 33 толору синфхонаи таълимӣ, аз ҷумла 2 синфхонаи компютерӣ, кабинетҳои физика, химия ва биология буда, дар он озмоишгоҳи муҷаҳҳаз бо техникаи муосир мавҷуд мебошад. 1 сентябри соли 2015 президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои маъмурии донишгоҳи давлатии Кӯлобро, ки аз 7 ошона иборат буда, дар он толори васеи маҷлисӣ бо 286 ҷой, толори варзишӣ бо 104 ҷои нишаст, ошхона бо 200 ҷои нишаст дар як баст, 2 толори гузаронидани машғулиятҳо бо 70 ҷои нишаст, китобхонаи электронӣ ва синфхонаҳои лингафонӣ мавҷуд аст, ифтитоҳ намуда бо шумораи зиёди донишҷӯён, омӯзгорон ва дигар фаъолони шаҳр мулоқоти судманд анҷом доданд. дар оғози дарси сулҳ сарвари давлат бо таваҷҷӯҳ ба рушду пешрафти бахши пешбарандаи ҷомеа, соҳаи маориф ва сиёсати сулҳпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор доштанд, ки ҳамасола бо иштироки роҳбари давлат оғоз гардидани дарси сулҳ ва соли нави таҳсил дар кишвари мо гувоҳи равшани эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумат ба сулҳу оромӣ, суботи сиёсии ҷомеа, мақому мартабаи илму маориф, маънавиёту маърифат, заҳмати омӯзгорону устодон ва саъю талоши донишҷӯёну хонандагон, яъне насли ояндасози миллат мебошад. 1 сентябри соли 2016 сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара бинои наву замонавии донишгоҳи давлатии Данғараро дар вазъияти тантанавӣ мавриди истифода қарор доданд. донишгоҳ аз 17 бино, аз ҷумла 2 хобгоҳи 9 ошёна бо беш аз 2000 ҷои хоб барои донишҷӯён, 3 бинои истиқоматии 5 ошёна бо 60 ҳуҷра барои омӯзгорон, толори варзишгоҳ бо 450 ҷои нишаст, толори зебову мунаққаши фарҳангӣ бо 530 ҷои нишаст, ошхона бо 300 ҷои нишаст, китобхона барои нигаҳдории 650 000 адад китоб ва дигар иншооти ёрирасон иборат буда, барои 4000 донишҷӯ дар як баст бунёд шудааст. ифтитоҳи бинои донишгоҳи Осиёи марказӣ дар шаҳри Хоруғ дар санаи 14 сентябри соли 2018 бо иштироки бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи ҳамкориҳои бисёрҷонибаи кишвари мо бо шарикони рушд саҳифаи нав дар низоми таҳсилоти олии касбии мамлакат дар замони истиқлоли давлатӣ маҳсуб меёбад. 23 марти соли 2019 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ташриф оварда дар маросими мавриди истифода қарор додани факултети сиёсат ва идораи давлатии донишгоҳ иштирок намуданд. сарвари давлат бо шароити дар бинои нави таълимӣ муҳайё гардида шинос шуда, бо донишҷӯён суҳбати гарму самимӣ анҷом доданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саҳни донишгоҳ ба зиёда аз 40 нафар донишҷӯёни ятим тӯҳфаҳои наврӯзӣ тақдим карда, маҷмӯаи варзишии донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусравро бо 4000 ҷои нишаст ба истифода доданд. дар маҷмӯаи варзишӣ пайроҳаҳои давидан ба масофаҳои гуногун, паридан ба баландӣ, майдонҳои футболу волейбол, майдончаи хурди қадамзанӣ бо шумули майдони варзишии ҳозиразамон бо масоҳати 1 гектар мавҷуд мебошад. дар маҷмӯъ дар ин иншоот барои кулли намудҳои варзиш тамоми шароити зарурӣ муҳайё аст.
дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав суханронӣ карда онҳоро бо фарорасидани наврӯзи некпай таҳният гуфтанд ва иншооти дар ин рӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаро тӯҳфаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба муҳассилини ин муассисаи олии таълимӣ арзёбӣ карданд. 1 сентябри соли 2019 дар шаҳри Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бинои маъмурию таълимӣ, меҳмонхона ва хобгоҳи замонавии донишкадаи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро ифтитоҳ карда, дар чорабинии рӯзи дониш ва дарси сулҳ иштирок намуданд. иншооти таълимии 12 ошёна аз ду қисм маъмурию таълимӣ ва хобгоҳ иборат аст. он барои 1320 нафар донишҷӯ дар як баст пешбинӣ гардидааст. бинои донишкада бо тарҳи наву замонавӣ ва ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ буда, аз қисми маъмурию таълимӣ, меҳмонхона ва хобгоҳ барои устодону донишҷӯён, шунавандагони курсҳои такмили ихтисоси хизматчиёни давлатӣ, толорҳои варзишу маҷлисгоҳ, китобхонаву ҳуҷраҳои фанӣ иборат аст. меҳмонхона ва хобгоҳи замонавӣ аз 65 ҳуҷраи дорои 1 ва 2 ҷойи хоб иборат буда, бо муосиртарин таҷҳизот аз ҷумла яхдон, телевизор, мошинаҳои ҷомашӯӣ ва дарзмолкунӣ, катҳои хоби якнафараю дунафара муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва барои шунавандагони курсҳои аз навтайёркунӣ ва такмили ихтисос магистрантону донишҷӯён пешбинӣ гардидааст. дар донишкадаи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баланд бардоштани сифати таълим бо истифода аз воситаҳои технологияи иттилоотӣ, шабакаҳо ва системаи автоматикунонии таълим як қатор тадбирҳо амалӣ гаштаанд. раванди фаъолияти системаи автоматикунонии таълим дар донишкада дар байни муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар ягона буда, ба тамоми талаботҳои низоми таҳсили муосир ҷавобгӯ мебошад. баъд аз ифтитоҳи бинои нави маъмурию таълимии донишкада, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ин рӯйдоди фараҳбахш ва фарорасии рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар ҳузури ҳайати омӯзгорон, кормандон, магистрантон ва донишҷӯёни ин муассисаи олии таълимӣ суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки барои тайёр кардани кадрҳои соҳиби ихтисос, афзудани нерӯи зеҳнӣ ва рушди сармояи инсонӣ дар хизмати давлатӣ, инчунин таҳлили илмии сифат ва самаранокии идоракунӣ ва хизмати давлатӣ зарурати баланд бардоштани мақоми ин муассиса ба миён омадааст. бинобар ин сарвари давлат пешниҳод карданд ки донишкадаи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон табдил дода шавад. тамоми солҳои истиқлоли давлатӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон танҳо ба донишгоҳи миллии Тоҷикистон ки аз бонуфузтарин муассисаҳои таҳсилоти олӣ дар мамлакат мебошад, 9 маротиба ташриф оварда, дар чорабиниҳои муҳими он ширкат варзидаанд ва ҳар як боздид барои бунёдкориҳои азим такон бахшидааст. аввалин маротиба соли 1993 сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин донишгоҳ ташриф оварда бо ҳайати устодону кормандони он вохӯрӣ анҷом доданд. 12 сентябри соли 1998 дар ҷумҳурӣ ҷашни 50-умин солгарди таъсисёбии донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. ба ин муносибат бо иштироки пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар театри давлатии академии драмавии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ҷамъомади идона баргузор шуд. ташрифи сеюми пешвои муаззами миллат ба донишгоҳи миллӣ ба 31 августи соли 2007 рост меояд. зимни ин боздид сарвари давлат бинои хобгоҳи рақами 7ро барои донишҷӯ духтарон ифтитоҳ карданд. маротибаи чорум 5 сентябри соли 2007 президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба донишгоҳи миллӣ ташриф оварданд. аснои ин боздид пешвои миллат барои бунёди биноҳои нави таълимии шаҳраки донишҷӯён хишти аввал гузоштанд. бахшида ба 60-умин солгарди таъсисёбии донишгоҳ, пешвои муаззами миллат 24 октябри соли 2008 ба донишгоҳи миллӣ ташриф оварда, аз як қатор биноҳои мавҷуда ва иншооти нави сохтмонашон идомадоштаи донишгоҳ дидан карданд. 1 сентябри соли 2010 бахшида ба рӯзи дониш, дар шаҳраки донишҷӯён бо иштироки сарвари давлат ифтитоҳи 4 бинои нави таълимии донишгоҳ, бинои факултетҳои физика, биология, геология, механикаю математика ва факултети муштараки донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва муассисаҳои олии таълимии ҷумҳурии Беларус доир гардид.
6 марти соли 2015 пешвои миллат ба шаҳраки донишҷӯён ташриф оварда барои сохтмони бинои аввали хобгоҳи нави он санги асос гузоштанд. 20 майи соли 2020 сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин муассисаи таҳсилоти олии мамлакат ташриф оварда аз рафти корҳои созандагии хобгоҳи нави донишгоҳ ки аз 12 ошёна иборат аст боздид намуданд. маҳз бо талошҳои созандаи пешвои миллат барои рушду такомули ин ва дигар боргоҳҳои илм дар замони истиқлоли давлатӣ тадбирҳои арзишманд амалӣ шудааст. дар замони соҳибистиқлолӣ бо ташаббуси бевоситаи сарвари давлат барои 8 факултети донишгоҳи миллии Тоҷикистон бинои наву замонавӣ бунёд гардид. бинои нави таълимии факултетҳои иқтисодии донишгоҳи миллии Тоҷикистон 22 январи соли 2021 барои дар ду баст ба таҳсил фаро гирифтани 5048 нафар мавриди истифода қарор гирифт. иншоот аз осорхона, 73 синфхонаи дарсӣ бо ғунҷоиши аз 14 то 50 ҷойи нишаст, 5 толори калони маҷлисӣ барои 100 ҷойи нишаст, 4 кабинети лингафонӣ ҳар кадом дорои 16 ҷойи нишаст, 8 синфхонаи компютерӣ, озмоишгоҳи таълимии 1С барои омӯзиши нозукҳои илми муҳосибӣ ва озмоишгоҳи инноватсионии технологияи муосири информатсионӣ иборат мебошанд. дар осорхонаи пешвои миллат дар донишгоҳ нигораҳои аслӣ аз қабили ҳуҷҷатҳои донишҷӯии сарвари давлат, аксҳо ва ашёи хониш бахшида ба овони донишҷӯии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар як қисми дигари он маводҳо оид ба саҳми пешвои миллат дар рушди донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҷамъоварӣ гардидааст, ки бисёр ҷолиб мебошад. дар факултети молиявию иқтисодӣ, иқтисод ва идора ба ҳисобгирӣ ва иқтисоди рақамии донишгоҳи миллии Тоҷикистон ки дар бинои наву замонавӣ ҷойгир карда шуд, дар маҷмӯъ 17 кафедра ва 27 ихтисос мавҷуд буда 192 нафар устод аз ҷумла ҳайати бонуфузи академико, номзадҳои илм ва профессорон ба таълиму тарбияи 5048 нафар донишҷӯ машғуланд. дар бинои факултети баҳисобгирӣ ва иқтисоди рақамӣ дар партави дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат дар хусуси таъсиси марказҳои инноватсионӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ ҷиҳати дар амал татбиқ намудани натиҷаҳои фаъолияти илмии омӯзгорон ва муҳаққиқон маркази инноватсионӣ таъсис дода шуд. дар маркази инноватсионӣ дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз ҷумла принтери чопии сеҳаҷма 3D, сканери шаклгирандаи сеҳаҷма, воситаҳои аёнии кор бо унсурҳои технологӣ ва ҳаҷмашон хурди тимсолашон ба чашм ноаён ва компютерҳои пуриқтидори насли нуҳум мавҷуд мебошад. маркази инноватсионии донишгоҳи миллии Тоҷикистон аввалин марказ дар ҷумҳурии Тоҷикистон буда аҳамияту афзалияти таъсиси он татбиқи самаранок, сифатнок ва камхарҷ таҷриба кардани маҳсули илмӣ, таъмини шароити зарурии корӣ барои ҳайати омӯзгорон, муҳаққиқони ҷавон ва донишҷӯён мебошад. 1 сентябри соли 2021 пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ду бинои нави таълимии донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизматро мавриди истифода қарор доданд. ҳар ду бинои таълимии донишкада ки яке 5 ва дигаре 3 ошёна мебошад, ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд шудаанд. дар биноҳои нави муассиса 48 синфхонаи таълимӣ, ҳуҷраҳои корӣ, 8 озмоишгоҳ аз ҷумла ташхисгоҳи гумрукӣ, синфхонаи таълимии фанни муҳосибот, интеллекти сунъӣ, меҳмонхонаи таълимӣ, сайёҳии кӯҳӣ, бонки таълимӣ ва синфхонаи лингафонӣ мавҷуд мебошанд, ки ҳамаи онҳо ҷиҳати аз бар кардани нозукиҳои фаъолияти касбӣ барои мутахассисони ҷавон пешбинӣ шудаанд. ҷорӣ намудани усулҳои инноватсионӣ дар самти қабули довталабон ба макотиби олӣ ва баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбияи наврасону ҷавонон бахши муҳими чорабиниҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро дар соҳаи маориф ташкил медиҳад. таъсиси маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2008 дар мамлакат яке аз дастовардҳои муҳим дар соҳаи маориф маҳсуб меёбад. иқдоми ташкили маркази миллии тестӣ яке аз дурнамои асосии таҷдиди соҳаи маорифи навини Тоҷикистони соҳибистиқлол ба ҳисоб меравад. 20 декабри соли 2013 дар шаҳри Душанбе бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави муассисаи давлатии маркази миллии тестӣ ифтитоҳ ёфт.
сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пас аз шиносоӣ бо кори маркази миллии тестӣ ба роҳбарияти вазорати маориф ва ректорҳои муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар мулоқот намуда масоили мубориза бо фасод ва дигар амалҳои номатлуби ин соҳаро мавриди баррасӣ қарор доданд. ҳадафи асосӣ аз таъсиси маркази миллии тестӣ бо идораи марказӣ ва шуъбаҳои минтақавии он одилона ва таври шаффоф ба роҳ мондани имтиҳонҳои дохилшавии муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аст. барои расидан ба ин ҳадаф ва иҷрои вазифаҳои дар назди ин муассиса гузошташуда бинои марказӣ ва бахшҳои минтақавии он бо навтарин техникаю таҷҳизот муҷаҳҳаз карда шудаанд. ҳамин тариқ шуруъ аз соли 2014 имтиҳонҳои дохилшавӣ ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии тоҷикистон ба таври мутамарказ дар шуъбаҳои минтақавии маркази миллии тестӣ бо истифода аз навтарин техникаву таҷҳизот ва бе дахолати шахсони манфиатдор ба роҳ монда мешавад. яке аз дастовардҳои дигари муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ таи солҳои соҳибистиқлолӣ гузариш ба низоми кредитии таълим мебошад. бо назардошти афзалиятҳои низоми кредитии таълим ки дар аксарияти кишварҳои ҷаҳон бартарии худро нишон дода дар зинаи таҳсилоти олии касбӣ таҳаввулоти амиқро ворид намудааст, ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади ба низом даровардани соҳаи таҳсилоти олии касбӣ ва дар ин замина тибқи талаботи бозори меҳнат омода кардани мутахассисони соҳибкасби рақобатпазир таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. айни замон муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ пурра ба низоми кредитии таҳсилот гузаштаанд. дар замони истиқлолияти давлатӣ соҳаи таҳсилоти олии касбӣ зери ҳидояту дастгириҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон рушд карда низоми муайянеро ба даст овардааст. пешвои миллат ба маърифатнокии занону духтарон таваҷҷӯҳи хоса дода аз рӯзҳои аввали роҳбарӣ новобаста ба авзои сиёсии кишвар талош намуданд то баҳри ҷалби духтарон модарони оянда ба илмомӯзӣ тадбирҳои мушаххас андешида шавад. зеро давлате ки занонаш бо маърифату таҳсил дидаанд метавонад ҷомеаи он пешрафтаву муваффақ бошад. ин аст ки барои ба таҳсил фаро гирифтани духтарон дар мактабҳои миёна ва олии кишвар давлат ва ҳукумати тоҷикистон ҳамеша ғамхориҳои зиёде зоҳир менамоянд. дар даврони истиқлоли давлатӣ барои аз кӯҳистони дурдасти кишварамон ба мактабҳои олӣ ҷалб намудани духтарон квотаи президентӣ таъсис ёфт ки ин таҷрибаи нодир дар амалияи татбиқи сиёсати гендерӣ дар кулли кишварҳои ҷаҳон мебошад. ҳоло бошад қариб 150 000 нафар духтарон аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат машғули омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва ибтидоиву миёнаи касбӣ мебошанд. президенти мамлакат соли 1997 дар анҷумани занони фаъоли мамлакат пешниҳод карданд ки бо мақсади дастгирии духтарони деҳоти дурдаст квотаи махсуси президентӣ барои дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ҷудо карда шавад. дар соли таҳсили 1997-1998 нахустин маротиба 189 нафар духтарони шаҳру ноҳияҳои дурдасти тоҷикистони соҳибистиқлол ва ихтисосҳои равияи омӯзгорӣ ва тиббӣ бе имтиҳон тариқи суҳбат ба муассисаҳои таҳсилоти олии мамлакат қабул гардиданд. ҳамин тариқ дар асоси таъсиси квотаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои ба таҳсил фаро гирифтани духтарони лоёқатманд аз ноҳияҳои дурдасти кӯҳистон аз соли 2005 ба он писарони болаёқат низ шомил карда шуд. давоми 24 соли амали квотаи президентӣ аз 61 шаҳру ноҳияҳои кишвар ба 20 муассисаи таҳсилоти олии касбии мамлакат 22209 нафар хатмкардагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 13338 нафар духтар ва 8821 нафар писар ба таҳсил фаро гирифта шуданд. ҳоло дар 20 муассисаи таҳсилоти олии касбии кишвар қариб 7000 нафар ҷавонон бо квотаи президентӣ таҳсил карда истодаанд. яке аз ғамхориҳои давлату ҳукумат барои духтарони деҳоту ноҳияҳои дурдаст муқаррар намудани квотаи президентӣ мебошад ки тавассути он то имрӯз ҳазорон нафар духтарон муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро хатм карда ҳоло дар соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа ва давлат муваффақона кору фаъолият доранд. дар робита ба ин мехоҳам таъкид намоям ки падару модарон набояд пеши роҳи таҳсили фарзандонро гиранд, баръакс кӯшиш намоянд ки онҳо таҳсил карда соҳибмаърифат ва соҳиби касбу кор шаванд ва дар зиндагӣ ба мушкилот дучор нагарданд.
эмомалӣ раҳмон, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, табрикот ба муносибати рӯзи модар 7 марти соли 2019 шаҳри Душанбе. ҳадаф аз ташкили квотаи президентӣ дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон қабл аз ҳама таъмин намудани минтақаҳои дурдасти ҷумҳурӣ бо мутахассисони маълумоти олидор аз ҷумла духтарону писарон ва ба низом даровардани ҷараёни қабул ба макотиби олӣ аз рӯи квотаи президентӣ мебошад. ташаббуси хиратмандонаю маърифатпарваронаи эҳёгари илму маорифи замони истиқлол муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар давраи амали квотаи президентӣ имкон дод ки сафи донишҷӯ духтарон дар макотиби олии мамлакат дар солҳои баъдӣ бештар гардад. таъсис ёфтани квотаи президентӣ дар солҳои соҳибистиқлолӣ барои ҷавонони соҳибистеъдод як нав ғамхории ҳиматбаландонаву падарона ва бевоситаи сарвари давлат нисбат ба табақаи ояндасози миллат маҳсуб мегардад. وقتش کتاب میخوندم دونا بیما دگونی کن باد فاطمه زورا هر مدونانه که دوره بیزبی رو نه مکتب روی تونسم نه چی مهنتامو برای بعد دو 5 خونده میچی نه این حالت هست خطبیه پیشوا میداد کوات آل میبین میکنم دگون کار کوات ابدم برام خونم маҳз бо ташаббусу иқдомҳои наҷибонаи ин шахсияти таърихӣ имрӯз аз дурдасттарин деҳоти тоҷикистон тавассути квотаи президентӣ ҳазорҳо нафар духтарон машғули таҳсил дар мактабҳои оливу ҳунаристонҳои кишвар мебошанд ва аллакай садҳо нафари онҳо соҳиби маълумот ва касбу кори нодир гардида ба деҳоти худ баргаштанд ва муваффақона машғули коранд ва саҳми бузурги худро дар рушду пешрафти мамлакат мегузоранд. қабул тибқи квотаи президентӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии тоҷикистон аз соли таҳсили 1997 то соли таҳсили 2020-2021 нишон медиҳад ки духтарон дар соли 1997 189 нафар, дар соли 2000 517 нафар, соли 2005 541 нафар, соли 2010 648 нафар, соли 2015 678 нафар, соли 2016 625 нафар, соли 2017 629 нафар, соли 2018 638, соли 2019 2020 671 ва солҳои 2020-2021 639 нафар. писарон бошад дар соли 2005 128 нафар, дар соли 2010 559, дар соли 2015 634, дар соли 2016 596, дар соли 2017 598, дар соли 2018 608, солҳои 2019-2020 648 ва ниҳоят солҳои 2020-2021 612 нафар буданд. таъсиси квотаи президентӣ дар заминаи хиради волою дурандешонаи президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имкон фароҳам овард ки аз дур мондани садҳо нафар духтарон аз таҳсил пешгирӣ карда шавад. ба андешаи ҷомеашиносон ин иқдом на танҳо зарфияти маълумотнокии духтаронро дар ҷомеа қавию бештар гардонд, балки омили муҳиме дар баланд бардоштани маърифати ҷомеа ҳам гардидааст. таъсиси квотаи президентӣ ягона иқдоми пешвои муаззами миллат дар роҳи ҷалби духтарони деҳоти дурдаст ба донишу донишомӯзӣ набуда, дар ин самт пайваста иқдомҳои наҷибу созанда рӯи даст гирифта мешавад. мулоқоту вохӯрӣ ва суҳбатҳои самимию созандаи сарвари дурбину оянданигари миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ҷавонони минтақаҳои дурдасти мамлакат дар доираи сафарҳои корияшон ба шаҳру ноҳияҳо шӯълаи орзуи таҳсилро дар дили насли ояндасози миллат хоса ҷавондухтарон беш аз пеш бедор мекунад. президенти мамлакат ҳамеша талош бар он менамоянд ки дар доираи боздидҳои корияшон ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат зимни мулоқоту вохӯриҳо бо сокинон чеҳраҳои навро дарёфт ва барои таҳсилу донишомӯзӣ ҳидояту дастгирӣ намоянд. танҳо дар як мулоқоти пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фаъолону сокинони сершумори ноҳияи тоҷикобод ки 26 июни соли 2019 сурат гирифт, 36 ҷавон аз ҷумла як ҷавонписар барои идомаи таҳсил дар муассисаҳои олии таълимии кишвар роҳ хат гирифтанд. хатмкардаҳои мактаби миёна ҳастанд, духтарако аз ҷотон хезен, аз 30 там гузаштем ку дохил шудем, намонданд. кадоме ки мактаби олӣ дохил мешавад назди микрофон биё. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
пушаймон намешед. чамадонҳоро тайёр кунед. хоб сар либосотонам хобгоҳ метиҳанд дар кадом донишгоҳе бошад, кадомаш мана рашта бошад, рашт инҷа бошад, унҷа ҷо кунедтон ёрдамшон кунед, дастгиришон кунед, кӯмакшон кунед. солҳои аввал дастгиришон кунед, нигоҳубиншон кунед, масалан хобгоҳда, дарсода. бисёр проблемо аз байн меравад. 4 сол 5 сол пас мекунед. дар вақти хондан шавҳар намекунед. диплома мегирен, мактаба хатм мекунен, баъд ана назди падару модартон меоен, боифат бошед. падару модарро аз замин метарсанд. ай тарси падару модар ҳамин аст. фарзанд дорам, ман духтар дорам, 7 духтар калон кардам. падару модар аз замин ҳарос дорад, тарс дорад ки беобрӯ нашавад. барои ҳамин боифат бошед. вазифаи мо тарбия кардан, беобрӯ кардан нест. баръакс 35 нафар маълумоти олӣ гирем меен, ки медонад байни шумо оянда бо раиса мешавад. фаҳмидед гапои мара, насиҳати мара фаҳмидед? охи мехонед, фақат форма када ису кӯча баромада вале мехонед, боҳои аъло хати мехонед. хонед, китобхонаҳо ҳаст, дар донишгаҳҳои олӣ ҳамаи шароитҳои дароҷаи олиро ман муайё кардам. муваффақият шумо. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо назардошти нақши барҷастаи занон дар ҳаёти давлат ва ҷомеа масъалаи таъмини ҳуқуқу манфиатҳои занону модаронро ҳамеша дар маркази диққат қарор дода дар ҳаққи онҳо ғамхорӣ зоҳир менамояд. пешвои миллат пайваста оид ба некӯаҳволии занону духтарони кӯҳистон андеша мекунанд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ зина ба зина зиёд гардидани шумораи гирандагони стипендияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар зинаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва олии касбӣ низ далолат аз таваҷҷуҳу дастгириҳои сарвари маорифпарвари мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ин соҳаи калидӣ ва афзалиятноки ҷомеа мебошад. моҳи феврали соли 1997 новобаста аз рӯзҳои душвори замони истиқлол ҳукумати мамлакат мувофиқи фармони президенти ҷумҳурӣ дар бораи таъсиси стипендияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои аспирантҳои таҳсили рӯзона ва дар бораи таъсиси стипендияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои донишҷӯёни мактабҳои олӣ қарори дахлдор қабул карданд. дар мамлакат моҳи феврали соли 1998 стипендияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоиву миёна ва олии касбӣ ва моҳи марти соли 1998 ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ барои олимони ҷавоне ки дар соҳаи илму техника корҳои намоён анҷом доданд таъсис дода шуд. ин иқдоми давлат ва ҳукумати тоҷикистон дар замоне амалӣ гардид ки аз имзои созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар тоҷикистон, яъне аз ба охир расидани ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ ҳанӯз 1 сол нагузашта буд. соли 1998 тоҷикистон дар ҳолати ниҳоят вазнини сиёсиву иҷтимоӣ ва буҳрони бисёр шадиди иқтисодиву молиявӣ қарор дошт. аммо новобаста аз ин ҳукумати мамлакат барои дастгирии наврасону ҷавонон чунин иқдоми муҳимро роҳандозӣ намуд. шумораи гирандагони стипендияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар омӯхтани фанҳои табиӣ ва риёзиву дақиқ натиҷаҳои баланд нишон медиҳанд, аз 1 январи соли 2021 аз 400 нафар то 3000 нафар зиёд ва андозаи маблағи он 500 сомонӣ муқаррар карда шудааст. инчунин шумораи гирандагони чунин стипендияҳо дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз 100 нафар то 500 нафар ва барои аспирантони мактабҳои олӣ, муассисаҳои илмӣ аз 15 нафар то 50 нафар зиёд гардид ва аз шумораи умумии стипендияҳои президентӣ 70% барои фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ равона карда шуд. ҳамчунин дар асоси фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 25 феврали соли 2021 аз 1 сентябри соли 2021 андозаи стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва миёнаи касбӣ ба ғайр аз стипендияҳои президентӣ, курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ ва академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, инчунин магистр, аспирант ва докторантҳо ба андозаи 30% баланд бардошта шуд. иқдомҳои наҷибу инсонпарваронаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат бешубҳа дар самти дастгирии давлатӣ ва тақвияти вазъи иҷтимоии хонандагону донишҷӯён мусоидати ҷиддӣ мекунад.
дар давоми 30 соли истиқлоли давлатӣ бо ташаббус ва иқдоми бевоситаи пешвои миллат робитаҳои байналмилалии тоҷикистон дар соҳаи илму маориф бо соири кишварҳои олам тақвият ёфт. Дар ин давра бо роҳандозии ҳамкориҳои судманди дуҷонибаю бисёрҷонибаи кишвари мо дар соҳаи илму маориф бо Федератсияи Русия, ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Беларус, Озарбойҷон, Украина, Полша, Туркманистон, Арманистон, Ҷумҳурии Исломии Покистон, Латвия, Туркия, Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, Ҷумҳурии Исломии Эрон, Италия, Арабистони Саудӣ, Малайзия ва дигар кишварҳо имкон дод, ки ҷавонони боистеъдоди даврони истиқлол таҳсил дар бонуфузтарин муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷро ба роҳ монанд. роҳандозии ҳамкориҳои ҳукумат дар самтҳои ба иқтисоди миллии ҷумҳурӣ зарур, аз ҷумла дар бахшҳои тиҷорат, фарҳанг, иқтисодиёт, илм ва маориф шароит фароҳам овард, ки рушди маориф ва илм дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар кишвари азизамон бо амалинамоии таҷрибаи ҷаҳонӣ таъмин карда шавад. дар ин давра ҳазорҳо нафар шаҳрвандони тоҷикистон дар заминаи таҳкими робитаҳои дӯстонаи кишвари мо дар соҳаи илму маориф бо мамолики хориҷи дуру наздик имкони фаровон пайдо намуданд, ки дар заминаи роҳандозии таҳсил дар бузургтарин муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷ мутахассиси ояндадори касбу кори гуногун гарданд. бо мақсади тайёр намудани кадрҳои баландихтисоси ба талаботи муосир ҷавобгӯ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар назди вазорати маориф ва илм муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ таъсис ёфтааст. тавассути бурсияҳои ҳукуматӣ ҳамасола ҷавонони зиёд барои таҳсил ба беҳтарин муассисаҳои олии кишварҳои хориҷӣ сафарбар мегарданд. яке аз самтҳои асосии фаъолияти муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ татбиқи стипендияи байналмилалии президенти ҷумҳурии тоҷикистон дурахшандагон мебошад, ки бо фармони президенти мамлакат таъсис ёфтааст. стипендияи мазкур аз ҷониби фонди махсуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон маблағгузорӣ мегардад. бо дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи маблағҳои фонди зикргардида ҳамасола теъдоди муайяни хонандагони лаёқатманди кишварамон ба муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва илмии давлатҳои хориҷӣ фиристода мешаванд. ҳукумати мамлакат тавассути стипендияи байналмилалии дурахшандагон, барномаҳои байналмилалӣ, бурсияҳо ва дигар имконоти мавҷуда таҳсилоти ҷавонони соҳибистеъдодро дар хориҷи мамлакат сол аз сол вусъат бахшида, барои иқтисоди миллӣ кадрҳои дорои сатҳи баланди касбият ва ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои байналмилалиро омода менамояд. ҳамаи давлатҳои мутараққӣ таҳсили шаҳрвандони ҷумҳурии худро дар хориҷи кишвар ба роҳ мемонанд ва бо иқдоми пешвои миллат низ таҳсили шаҳрвандони ҷумҳурӣ дар хориҷи кишвар ба роҳ монда шудагӣ аст ва бисёр ҳам яъне ки дар ҳолати афзоиш аст, рӯз ба рӯз инкишоф ёфта истодааст ва ин ҳам яке аз гӯем ки иқдомҳои неке мебошад, ки дар хориҷи кишвар таҳсил намудан ин шиносоӣ бо фарҳанг, технологияи навини дар ҳамон давлат пешрафта, инчунин омӯзиши таҷрибаи ҷаҳонӣ, малакаи касбӣ, забон, ҷаҳонбинӣ, ки дар пешрафти иқтисодиёти миллии мо бисёр як таъсири мусбит дорад. он нафароне ки дар хориҷи кишвар таҳсил карданд аз ҳисоби маблағгузории фонди махсуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳама шароитҳо муҳайё карда шудааст, ҳам барои истиқомат, ҳам барои таҳсил, ҳам барои роҳгиро, ҳам барои хизматрасонии тиббӣ ва ҳам барои стипендияи ҳармоҳа аз ҳисоби фонди махсуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон маблағгузорӣ мешавад. яъне ки дар тайёр намудани кадрҳои баландихтисоси ба бозори меҳнати ҷаҳонӣ рақобатпазир кадрҳо тайёр шуда истодааст, ки ин ҳам бошад яке аз самараи истиқлолият ва иқдомҳои пешвои миллат дар даврони истиқлолият мебошад. таҳсили ҷавонон дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва илмии кишварҳои хориҷӣ яке аз ибтикороти муҳими ҳукумати мамлакат дар самти рушди илму маориф маҳсуб меёбад. дар қиёс ба нишондиҳандаҳои омории соли 1994 ҳамин нуктаро бояд таъкид кард, ки агар дар соли 1994 аз ҷумҳурии тоҷикистон дар муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷӣ 59 нафар таҳсил мекарданд, пас ин рақам дар соли таҳсилӣ 2019-2020 ба 5993 нафар баробар шудааст, ки суръати афзоиш бештар аз 100 маротибаро ташкил медиҳад. дар маҷмӯъ ҳоло дар хориҷи кишвар беш аз 40 000 нафар донишҷӯ, магистр ва аспирантҳо ба таълим фаро гирифта шудаанд. теъдоди шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон, ки
طبق بورسیه‌های تحصیلی با مؤسسه‌های تعلیمی کشورهای خارجی فرستاده شدن نشان می‌دهد که سال 1994 59 نفر، سال 2000 87 نفر، سال 2005 131 نفر، سال 2010 595 نفر، سال 2015 4512، سال 2016 4876، سال 2017 4993 نفر، سالهای 2018 2019 5220 و سال 2019 2020 5993 نفر فرا گرفته شدند. تحصیل جوانان در مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی و علمی کشورهای خارجی یکی از ابتکارات مهم حکومت مملکت در سمت رشد علم و معارف محسوب می‌یابد. حالا در خارج کشور زیاده از 40,000 نفر دانشجو، ماجستر و اسپیرانت‌های ما به تعلیم فرا گرفته شدند. ما باید توسط استیپندیای بین‌المللی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درخشندگان، برنامه‌های بین‌المللی و دیگر امکانات موجوده تحصیل جوانان با استعداد را در خارج مملکت وسعت بخشیم. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به حیث پیشوای و راهنمای اعتراف گردیده تمام تاجیکان و هموطنان برون مرزی و قبل از همه به حیث رئیس انجمن تاجیکان و فارسی زبانان عالم از هر یک امکان مساعد و هر یک سفر خودشان به کشورهایی که در حدود آنها جوانان تاجیک و همزبانان و هموطنان ما تحصیل علم و موقتا کار و زندگی میکنند، دیدار و ملاقات و صحبت‌های سودبخش انجام میدهند. این اقدام محض به خاطر آگاهی پیدا نمودن از روند تحصیل و علم آموزی و امکانات بود و باش هموطنان برون مرزی، مخصوصاً جوانان تاجیک در بانفوذترین دانشگاه و دانشکده‌های خارج می باشد. ملاقات و واخوری و صحبت‌های صمیمی سرور دولت در دایره سفرهای رسمی و دولتی و کاری با دانشجویان تاجیک در بانفوذترین دانشکده و دانشگاه‌های عالی دولت‌های خارجی دور و نزدیک از جمله فدراسیای روسیه، جمهوری مردمی چین، ایالات متحده آمریکا، فرانسه، بلژیم، ژاپنیا و دیگر کشورها در زمان صاحب استقلالی از توجه روزافزون راهبریت عالی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان به آینده درخشان نسل جوان و امیدبخش ملت دلالت می‌کند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره هر یک دیدار و ملاقات با دانشجویان تاجیک در کشورهای با ما دوست و برادر آنها را با آموزش علمهای زمان معاصر، زبان آموزی و سهامگذاری در رشد و پیشرفت وطن عزیز هدایت می‌نمایند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان 17 اوگوست سال 2007 در شهر چلیابینسک فدراسیای روسیه، 19 سپتامبر سال 2007 در شهر بیشکک جمهوری قرقیزستان، 21 فوریه سال 2008 در شهر مسکو فدراسیای روسیه، 13 می سال 2008 در شهر آستانه نورسلطان جمهوری قزاقستان، 27 سپتامبر سال 2008 در ایالات متحده آمریکا، 4 دکمبر سال 2008 در شهر کییو جمهوری اوکراین، 12 فوریه سال 2009 در شهر بروسل شایگری بلژیم، 15 یونی سال 2009 در شهر یکاترینبورگ فدراسیای روسیه، 24 اکتبر سال 2013 در شهر مینسک جمهوری بلاروس، 26 یونی سال 2014 در شهر سایبرجای مالایزیا، 13 اپریل سال 2015 در شهر سئول کره، 4 اکتبر سال 2018 در دانشگاه سوکوبای ژاپنیا، 16 اپریل سال 2019 در شهر مسکو فدراسیای روسیه، 20 دکمبر سال 2019 در شهر سنت پترزبورگ فدراسیای روسیه با شماره زیادی دانشجویان تاجیک ملاقات و صحبت‌های آزاد و صمیمی انجام دادند. پرزیدنت مملکت در دایره هر یک دیدار و ملاقات با دانشجویان تاجیک در مؤسسه‌های تحصیلات عالی کشورهای خارج آنها را با آموزش علم‌های معاصر و سهامگذاری در رشد و نموی تاجیکستان، حفظ اصالت و هویت ملی خود ناوابسته از دور بودن از وطن، با دوستی و متحدی میان همدیگر و البته با احترام و رعایت قانونیت و ترتیبات حقوقی کشورهای قبول کننده هدایت نمودند. سرور دولت همزمان با استفاده از امکان دیدار و ملاقات با آنها درباره پیشروی‌های وطن و عاید به رویدادهای مهم در وطن محبوبمان صحبت می‌نمایند. سردار دولت رفته در خارجه و استدها وا میخورن، با آنها صحبت میکنن، با آنها میگن که به شما چی نمیرسد، با آنها یاردم میکنن.
дар замони истиқлоли давлатӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин дар доираи сафарҳои хориҷӣ ба кишварҳои гуногун бо устодону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии онҳо дидору мулоқот анҷом дода ба хотири хидматҳои шоён ва рушду таҳкими равобити байналмилалии тоҷикистон дар соҳаи илму маориф бо ҷомеаи ҷаҳонӣ бо унвону ҷоизаҳои олӣ қадрдонӣ гардиданд. аз ҷумла профессори фахрии донишгоҳи давлатии кӯҳии Урали Федератсияи Русия 15 июни соли 2009. Президенту Республики Таджикистан, его превосходительству Эмомали Рахмону, председатель ученого совета и ученый секретарь. профессори фахрии донишгоҳи сиямени ҷумҳурии мардумии чин 2 июни соли 2012, доктори ифтихории донишгоҳи мавлонои ҷумҳурии Туркия 17 декабри соли 2012, профессори фахрии донишгоҳи технологияҳои нави Лимкоквинги Малайзия 26 июни соли 2014, профессори фахрии донишгоҳи давлатии Беларус 24 майи соли 2014, профессори фахрии донишгоҳи нафтию техникии Уфаи Федератсияи Русия 8 июли соли 2015, доктори фахрии донишгоҳи Цукубаи Япония 13 апрели соли 2015, доктори фахрии академияи дипломатии Озарбойҷон 11 августи соли 2018 мебошанд. ин нишони он аст ки имрӯз ҷаҳониён ба хизматҳои пешвои муаззами миллати мо арҷ мегузоранд ва пешвои муаззами миллати моро ҳамчун як раҳбари тавоно дар асри 21 ва як сиёсатмадори бузурги сатҳи ҷаҳонӣ мешиносанд, чунки он ибтикороте ки 4 маротиба доир ба масъалаи об, дастрасӣ ба оби тоза ва истифодаи самараноки оби нӯшокӣ дар сайёра пешниҳод карданд, аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шуд. айни замон 10 солаи об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 дар сатҳи ҷаҳонӣ идома дорад ва он таъкидҳо ва он дастовардҳое ки кишвари мо дорад, махсусан таҷрибаи сулҳофаринии тоҷикон имрӯз аз тарафи аҳли ҷаҳониён омӯхта мешавад ва ин таҷриба ҳамчун таҷрибаи нодиртарин дар таърихи инсоният ҳисобида шудааст. ва ин ҳам бесабаб нест, чунки берун овардани кишвар аз як ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ ки он бо кушта шудани зиёда аз 150,000 ҳамватанони мо анҷомид, ба ватан баргардондани гурезагон ва дар як муҳлати бисёр кӯтоҳ ноил шудан ба рушди устувори иқтисодӣ, ин масъалаи саҳл нест. инро танҳо нафаре метавонад пеш барад ва нафаре метавонист ба ин дастовардҳо кишварашро ноил кунад ки агар дониши бузурги сиёсӣ, таҷрибаи давлатдории бузург ва инчунин баъзе аз худгузаштанҳоро дошта бошад. ва пешвои муаззами миллати мо тавассути ҳамин як таҷрибаи сиёсӣ, як таҷрибаи давлатдорӣ ва як тавассути як ҷавонмардиву боз таъкид мекунам аз худгузаштанҳо тавонистанд кишварро ба як кишвари рушд ёфта, тараққӣ карда расонанд.
тоҷикон ҳамчун миллати соҳибтамаддун дар ҳар давру замон омӯхтани илму донишро яке аз шартҳои асосии рушди маънавиёти инсон медонистанд. ин анъана то ба имрӯз идома ёфта дар замони соҳибистиқлолӣ мазмун ва арзиши нав касб кардааст. дар шароити кунунӣ илму дониш нишондиҳандаи асосии дараҷаи инкишофи ҳар як давлату миллат буда бо раванди рушди нерӯи инсонӣ робитаи мустақим дорад. дар солҳои истиқлоли давлатӣ барои ташкил, идора ва истифодаи самараноки илм ва захираҳои зеҳнии ҷумҳурӣ қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи шӯрои ҳамоҳангсозии корҳои илмию тадқиқотӣ дар соҳаи илмҳои табиатшиносӣ, техникӣ, табиӣ, гуманитарӣ ва ҷамъиятӣ аз 18 июли соли 1996, дар бораи ислоҳоти низоми маблағгузории илм аз 22 августи соли 1997, дар бораи таъсиси комиссияи аттестатсионии ҷумҳурии тоҷикистон доир ба аттестатсияи кадрҳои илмӣ ва илмию педагогии тахассуси олӣ аз 1 сентябри соли 1997, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи илм ва сиёсати давлатӣ оид ба илму техника соли 1998 бо мақсади таҳким бахшидани илму маориф дар ҷумҳурӣ, дар бораи консепсияи сиёсати давлатии илмию техникии ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 марти соли 1999 ва дар бораи тасдиқ намудани тартиби аккредитатсияи давлатии муассисаҳои илмӣ аз 3 феврали соли 2000 ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон соли 2002, барномаи рушди илмҳои дақиқ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2005-2008 қабул гардиданд, ки барои танзими фаъолияти илмӣ дар ҷумҳурӣ хеле муҳим буданд. ҳамчунин дар даврони истиқлолияти давлатӣ қарорҳои ҳукумати мамлакат ва дигар санадҳои муҳими соҳа аз ҷумла дар бораи стратегияи ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи илм ва технология барои солҳои 2007-2015, барномаи рушди нерӯ ва моликияти зеҳнии инсон дар давраи то соли 2020, барномаи рушди илмҳои табиатшиносӣ, риёзию техникӣ барои солҳои 2010-2020, барномаи давлатии таъмини муассисаҳои таълимию илмии ҷумҳурӣ бо кабинетҳои фанӣ, озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ ва илмию тадқиқотӣ барои солҳои 2011-2015 аз иқдомҳои дигар ба шумор рафта, ҳар кадоми онҳо ба рушди ин ё он бахши соҳаи илму маорифи кишвар мусоидат намудаанд. давлат ва ҳукумати мамлакат дар ин давра ба пешрафти илм таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир намуда, барои рушди он заминаҳои мусоид фароҳам намуд ва мақсади ҳамоҳангсозии фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва муассисаҳои илмию тадқиқотӣ барномаи ҳамгироии илм ва таҳсилоти олии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2010-2015-ро қабул кард. дар асоси ин санад дар сохтори муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва илмию тадқиқотӣ паркҳои технологӣ таъсис дода шуда, муҳаққиқону омӯзгорони навовар ба корҳои илмию истеҳсолӣ ҷалб карда шуданд. дар натиҷаи фароҳам овардани шароити зарурӣ дар марказҳои истеҳсоливу таълимӣ, ҷавонон ба корҳои илмӣ бештар ҷалб гардида, завқи онҳо ба ихтироъкорӣ тавсея пайдо кард. таъсис ёфтани комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 августи соли 2014 дар заминаи таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти баланд бардоштани мавқеи илму маориф имкон дод, ки сафи номзадони илм ва докторон дар мамлакат рӯ ба афзоиш шурад ва дар самти ҳифзи истиқлоли илмӣ мусоидати ҷиддӣ намояд. бешубҳа таъсиси ин комиссия баробари мусоидати фаъол барои таълифи рисолаҳову асарҳои баландмазмуни илмӣ бо забони ноби давлатӣ доираи ғунҷоиши забони тоҷикиро васеъ намуда ба пойдориву устувории он нерӯ бахшид. агар соли 1991 дар муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар 1835 номзади илм ва 226 доктори илм дарс мегуфтанд, пас ин рақам дар соли 2021 ба 2487 номзади илм ва 504 доктори илм баробар шудааст. аз теъдоди умумии номзадҳои илм тақрибан 13.3% то 35 сола ва докторони илм 1.2% ҷавонони синни то 35 соларо ташкил медиҳад. дар назди муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва илмии ҷумҳурӣ 59 шӯрои диссертатсионӣ, ки дар назди комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба қайд гирифта шудаанд, аз рӯи 160 ихтисос фаъолият менамоянд. дар шӯроҳои мазкур зиёда аз 293 нафар рисолаҳои илмии худро дифоъ намуданд. аз шумораи мазкур 22 нафар рисолаи докторӣ, 269 нафар рисолаи номзадӣ ва 2 нафар докторантон аз рӯи ихтисос PhD ҳимоя намудаанд. таъкид карданд ба маврид аст, ки агар соли 1991 дар зинаи аспирантураи Академияи миллии илмҳо ҳамагӣ 148 нафар ҷавонон таҳсил карда бошанд, соли 2020 шумораи онҳо ба 1200 нафар расида, қариб 8 баробар зиёд шудааст. шумораи аъзои Академияи миллии илмҳо низ 2 баробар зиёд гардидааст. илм сарвати бебаҳо буда, қобилияти зеҳнии ҳар як кишвар ба нерӯи тавонои он алоқаманд мебошад. аз ин рӯ ҳукумати мамлакат
дар сиёсати иҷтимоии худ ба рушди илми ватанӣ таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир карда дар ин самт ислоҳоти заруриро амалӣ карда истодааст. дар идомаи ин дастгириҳо мо мақоми муассисаҳои илмиро баланд бардошта сохтори академияи илмҳоро таҷдид кардем ва ба он мақоми миллӣ додем. дар баробари ин ба 50 нафар аспирантоне ки дар муассисаҳои илмӣ фаъолият мекунанд стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар гардид ки 70% он ба муҳаққиқони соҳаи илмҳои табиӣ ва риёзӣ дода мешавад. ғайр аз ин субъектҳои хоҷагидор ва садор карда шуданд ки дар ҳамкорӣ бо олимон ба кашфиёту ихтироъкорӣ вусъат бахшанд. ҳамчунин ҷиҳати дар корхонаҳои истеҳсолӣ татбиқ намудани технологияҳои ба илм таҳиякунанда ва минбаъд таҳким бахшидани робитаи илм бо истеҳсолот дастурҳои зарурӣ дода шуд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба пешрафти илмҳои бунёдиву техникӣ ва технологиву инноватсионӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд ва ба тарбияи кадрҳои илм ва тақвияти нерӯи зеҳнӣ эътибори аввалиндараҷа медиҳад. натиҷаҳои илмие ки олимони академияи миллии илмҳо дар замони истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи математика, физика, астрофизика, зилзилашиносӣ, геология, масъалаҳои об, гидроэнергетика, экология, биология, таърих, фалсафа, филология, шарқшиносӣ, иқтисодиёт, демография ва ҳуқуқ ба даст оварданд, аз қобилияту имконоти зиёди илми тоҷик шаҳодат медиҳанд. дар системаи академияи миллии илмҳо беш аз 2000 нафар кормандон фаъолият менамоянд ки 32 нафари онҳо аъзои пайваста, 52 нафар аъзои вобаста, 190 нафар доктори илм ва 360 нафар номзадҳои илм мебошанд. яке аз вазифаҳои муҳиме ки дар назди академияи миллии илмҳо қарор дорад, омода кардани кадрҳои илмӣ мебошад. бо ин мақсад дар магистратура ва докторантураи ин муассисаи илмӣ 1500 нафар ҷавонон аз ҷумла 650 нафар ё 43% ба илмҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. илова бар ин солҳои охир беш аз 100 нафар муҳаққиқони ҷавон дар муассисаҳои бонуфузи илмии хориҷӣ таҳсил карда ҳоло дар сохторҳои академияи миллии илмҳо кору фаъолият мекунанд. олимони тоҷик дар ин давра барои иштироки фаъолона дар ҳамоишҳои бузурги ҷаҳонӣ даст ёфтанд ва ақидаю матлабҳои ҷаҳонсози худро аз номи Тоҷикистон ҷиҳати ҷаҳонишавии илми тоҷик пешниҳод намуданд. ҳамзамон бояд таъкид дошт ки дар назди муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва илмии ҷумҳурӣ 19 шӯрои диссертатсионии комиссияи олии аттестатсионии федератсияи Русия амал мекунад. гуфтан ба маврид аст ки натиҷаҳои илмии дар замони истиқлоли давлатӣ ба дастовардаи олимони кишварамон аз устувор шудани мавқеи илм ва нақши он дар иқтисодиёт, иҷтимоиёт, маориф ва фарҳанги ҷумҳурӣ гувоҳӣ медиҳад. дар замони истиқлоли давлатӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 70 санади муҳими давлатӣ доир ба ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соҳаи илму техника ва тарбияи кадрҳои илмӣ қабул гардида, айни ҳол дар ин самт бо зиёда аз 30 кишвари хориҷи наздик ва дур аз қабили Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Олмон, Франсия, Юнон, Лаҳистон, Чин, Япония, Словения, Хорватия, Исроил, Эрон, Покистон ва ғайраҳо ҳамкориҳои судманд ба роҳ монда шудааст. муҳим будани қабули санади мазкур пеш аз ҳама аз он бармеояд ки илми асри 21 дар ҳалли масъалаҳои рушди устувори иқтисоди ҷаҳон, кашфи кайҳон, ҳалли мушкилоти глобалӣ аз қабили камбизоатӣ, хароб гардидани муҳити зист, амният дар соҳаи озуқаворӣ ва таъмини аҳолии кураи замин бо оби ошомиданӣ ва хусусан масоили рушди инсон нақши муҳим ва бориз мегузорад. яъне ҳалли тамоми мушкилоти замони муосир дар мадди аввал бар дӯши илм вогузор аст ва ин вазифаи барои тамоми сайёра муҳим бидуни ҳамкориҳои байналмилалӣ, истифода аз дастовардҳои кишварҳои гуногун, бе муттаҳид намудани нерӯҳои зеҳнӣ ва ақлонии башарият аз имкон берун аст. машғул шудан ба фаъолияти инноватсионӣ ва ба вуҷуд овардани маҳсулоти инноватсионӣ яке аз омилҳое мебошад ки ба пайванди илм бо истеҳсолот мусоидат карда метавонад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таи солҳои охир барои пешрафти фаъолияти инноватсионӣ дар мамлакат ташаккули низоми самараноки инноватсионӣ ки ба баланд бардоштани сатҳи технология ва рақобатнокии истеҳсолот ба бозори дохиливу хориҷӣ баровардани маҳсулоти инноватсионӣ, истеҳсоли молҳои эвазкунандаи воридот, суратбахшии рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва расидан ба ҳадафҳои стратегии миллӣ мусоидат менамояд, заминаҳои ҳуқуқӣ ва иқтисодӣ
иқтисодиро фароҳам овардааст. таъсис ва ба фаъолият пардохтани шӯрои илм, маориф ва инноватсияи назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар мамлакат аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои рӯзафзуни пешвои миллат дар ин самт таъсис ва ба фаъолият пардохтани шӯрои илм, маориф ва инноватсияи назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар мамлакат аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои рӯзафзуни пешвои миллат дар ин самт мебошад. 15 апрели соли 2021 ҷаласаи якуми шӯрои илм, маориф ва инноватсияи назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок ва суханронӣ намуданд. ҳадафи асосӣ ва таъсиси ин шӯро баррасии мушкилоти дар соҳаҳои илм, маориф ва инноватсия ҷой дошта ва мусоидат кардан ба рушди ин бахшҳои ҳаётан муҳими ҷомеа аст. иқдоми таъсиси шӯрои илм, маориф ва инноватсияи назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2020 дар рӯзи дониш аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба миён гузошта шуда буд. бешубҳа аз худ кардани ҳама риштаҳои илм ба нафъи хонандагон хоҳад буд, вале дар шароити кунунӣ омӯзиши фанҳои дақиқ барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас аҳамияти муҳим дорад. бо таваҷҷӯҳ ба ин ва инчунин пурзур намудани назорати азхудкунии донишҳои замонавӣ, тақвият бахшидан ва ба таълими фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ ҷалб намудани таваҷҷӯҳи насли наврасу ояндасози миллат, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солона ба парлумони кишвар 26 декабри соли 2019 солҳои 2020-2040ро 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон намуданд. роҳбарону кормандони соҳаи маорифро зарур аст ки дар баробари чунин дастгириҳои давлат ва афроди ватандӯст сатҳу сифати таълимро дар ҳар як муассисаи таълимӣ сарфи назар аз шакли моликияти онҳо ва дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот баланд бардоранд. инчунин назорати азхудкунии донишҳои замонавиро пурзур гардонида наврасону ҷавононро ба мутолиаи китобҳои бадииву илмӣ ташвиқ намоянд, қобилияти эҷодии онҳоро тақвият бахшанд ва ба таълими фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. вобаста ба ин пешниҳод менамоям ки ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шавад. ин иқдом имкон медиҳад ки истифодаи технологияҳои муосир дар тамоми соҳаҳои иқтисоди миллӣ густариш дода шавад ва тафаккури техникии аҳолӣ дар навбати аввал ҷавонон тақвият бахшида шавад ва барои пешрафти илмҳои бунёдӣ ва техникиву технологӣ фазои мусоид фароҳам гардад. 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ҳамчунин тақозо менамояд ки сатҳу сифати таълим дар муассисаҳои таълимӣ сарфи назар аз шакли моликияташон дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот баланд бардошта шавад. халқи тоҷик аз қадим ба илм ва таълиму тарбия эҳтироми хос дошт ва дар тӯли таърих нобиғаҳое ба дунё овардааст ки дар рушди илми ҷаҳонӣ ҳиссаи бузург гузоштаанд. бино ба андешаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, саҳми гузаштагони миллати тоҷик дар тамаддуни ҷаҳонӣ аз ҷумла дар рушди илми башарӣ то андозае равшану бузург аст ки ҳоҷат ба зикру баёни муфассали он нест. миллати мо дар тӯли асрҳо ба аҳли башар садҳо фарзандони фарзонаро тақдим намудааст ки онҳо дар фарҳангу адабу маънавият инчунин илмҳои дақиқ нақши барҷаста доранд. бисёр кашфиёту дастовардҳои бунёдӣ дар соҳаи улуми дақиқ аз қабили риёзиву ҳандаса, ситорашиносиву алҷабр ва тибу табиатшиносӣ ки аз тарафи гузаштагони бароманди мо анҷом ёфтаанд, то ба имрӯз дар илми башарӣ дорои аҳамияти калон мебошанд. кашфиёту дастовардҳои илмии Муҳаммади Хоразмӣ, Аҳмади Фарғонӣ, Закариёи Розӣ, Абунасри Форобӣ, Абу Маҳмуди Хуҷандӣ, Абу Райҳони Берунӣ, Абу Алӣ ибни Сино, Носири
خسرو قبادیانی و دیگران در فاصله چندین عصر از طرف عالمان اروپا و دیگر کشورهای عالم واسه استفاده برده شدند. آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت که در دایره 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف برای سالهای 2020-2040 از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در پیام سالانه و مجلس عالی جمهوری تاجیکستان 26 ینور سال 2021 پیشنهاد گردید برای باز هم تشکل و انکشاف جامعه اطلاعاتی اینوواسیونی کمک زیاد میکند. به شبهه این اقدام صف دانش آموزان فنهای دقیق ریاضی و طبیعی را در مملکت بیشتر مینماید. ضرور میشمارم که به خاطر بازم بیشتر با آموزش علمهای ریاضی و دقیق و طبیعی جلب کردن نورسان و جوانان، عالمان و محققان و استادان و آموزگاران همه ساله آزمون جمهوریوی زیر عنوان علم فروغ معرفت گذرانیده شود. آزمون‌های قبلی از جمله تاجیکستان وطن عزیز من و فروغ صبح دانای کتاب است یک نقطه بسیار مهم را ثابت نموده است. در بین نورسان و جوانان ما استعدادهای نادر به وای رسیده ایستادند که ما باید آنها را همه جانبه دستگیری و هوسمند گردانیم. امیدوارم که در آزمون نوبتی استعدادهای نورس و جوان دانش و مهارت خویش را سنجیده در آینده برای پیشرفت علمهای ریاضی و دقیق و طبیعی نقشی ارزشمند می‌گذارند. بنابراین ضرور است که تشکیل و برگزاری این چهاربینی در سطح بسیار بلند برآمده مبلغی برای جایزه‌ها پیش بینی گردیده زیاد کرده شود. تاجیکستان صاحب استقلال ما در راه اعمار جامعه دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی، رشد اقتصادی و تکامل مناسبت‌های نو جمعیتی استوارانه قدم می‌گذارد. در زمانی که روندهای جهانی شوی و پیشرفت بی‌سابقه علم و تکنولوژی‌های نو دنیا را فرا گرفتند، مفهوم علم و دانش همچون اساس رشد اقتصادی و اجتماعی جامعه برای همگان اهمیت روزافزون پیدا می‌کنند. یعنی در زمان پیشرفت بی‌سابقه علم و تکنیک و تکنولوژی‌های نوین توجه دادن به تقویت زمینه آموزش آنها برای هر یک دولت صاحب استقلال در نظام معارف دارای اهمیت مخصوص می باشد. وابسته به این در استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 برای سرمایه انسانی دقت اولین درجه داده شده است. به اندیشه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شرایط کنونی توجه به نیروی ذهنی و سرمایه انسانی اهمیت بیش از پیش پیدا کرده به نشان دهنده‌های رشد اجتماعی و اقتصادی کشور تأثیر عمیق می رساند. امروز به علم و اینوواسیون، تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمونیکاسیونی و تشکل جهانبینی تکنیکی قدم به پیش گذاشته نمی شود. در واقع مسئله تطبیق دستاوردهای علمی و تکنیکی و تکنولوژی معاصر در زمان معاصر به یکی از عامل‌های مهم توسعه رقابت‌پذیری و مؤثر کردن نفوذ کشورها در عرصه جهان تبدیل یافته است. اعلان گردیدن سال 2010 همچون سال معارف و فرهنگ تکنیکی یکی از اقدام‌هایی بود که اون توانست به یک تکون جدی بخشد به آموزش علم‌های طبیعت شناسی و بعدا اعلان گردیدن 20 ساله رشد آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی من فکر میکنم یک بسیار هم یک ابتکارات سازنده دوراندیشانه است، مخصوصا در اصل 21 که اصل تکنیک و تکنولوژی بلند سرعت و ابرزوده است. این اقدام نیز امکانیت میدهد که بیشتر جوانان کشور دسترسی به تکنولوژی داشته باشند، به علم و تکنیک توجه زیادتر کنند و خود غمخوری هایی که پیشوای معظم ملت حکومت کشور نسبت آموزش این فنها علاقه کرده ایستادند، من باوری کامل دارم که در سالهای نزدیک نتیجه مثبت به بار خواهد آورد و کشور ما به یک کشور پیشرفته تکنیکی و تکنولوژی مبادل خواهد شد. بعد اعلان گردیدن 20 ساله رشد علم‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی، اخیراً اعلان نمودن آزمون نو جمهوریوی در برابر دو آزمونی که 2 سال پی هم برگزار گردیدن، این آزمون‌های تاجیکستان وطن عزیز من و فروغ صبح دانای کتاب است. آزمون نوبتی اعلان کرده شد و این هم ابتکارات بی‌واسطه پیشوای معظم ملت است و زیر سرپرستی آن که صورت خواهد گرفت. این آزمون
علم فروغ معرفت است. ما اون استعدادهایی رو دریافت خواهیم کرد که آنها می توانند در آینده علم طبیعت شناسی کشور را رشد دهند و توانند در کارکرد و استفاده تکنولوژی معاصر موفق باشند. و به همین مانند من فکر میکنم ما می توانیم دهها و صدها چاره‌بینی های دیگر را نامبر کنیم که همه آن شهادت از آن میدهند که روی آوردن به علم و توسط علم پیوستن به سطح بین المللی و تامین رقابت پذیری کشور در عرصه بین المللی تامین کرده خواهد شد. تامین امتیازهای اولین درجه به ساحه علم و معارف، تکمیل و رشد تربیه کادرها در مکتب‌های عالی مملکت، جهت تحصیل و تجربه آموزی به خارج کشور فرستادن جوانان لیاقتمند، تأسیس مکتب‌های خصوصی به خاطر رشد رقابت آزاد و دریافت خردسالان با استعداد، ترقیات مطبوعات و نشریات و بلند برداشتن حق قلم خادمان علم، ادبیات و صنعت و ایجادکاران و نوآوران از مهمترین سمت‌های سیاست پیشگرفته محترم امامعلی رحمان است. محاکمه و قبول کنسپسیای مکتب عالی با سهم فعالانه اهل زیای مملکت نظام تعلیمی را از وضع قالبی و نسخه برداری رها کرده به ارزش‌های ملی راهنمون گردانید. اینچنین قبول قانون جمهوری تاجیکستان درباره معارف از جمله تدبیرهای سریوقتی و تکان بخش پذیرایی شدند. در سالهای استقلال دولتی با دستگیری و توجه همیشگی پیشوای ملت، عالمان مملکت در ساحه علم‌های بنیادی به دستاوردهای مهم نائل گردیدند. در این دوره دایر به مسائل استروفیزیکا، فیزیکا، ریاضیات، زلزله سنجی، کیمیا، فیزیولوژی رستنی‌ها، تاریخ، فلسفه، اقتصاد، زبانشناسی، ادبیات شناسی، فولکلور شناسی، شرق شناسی و نشر میراث خطی اثرهای نو به وجود آمدند. با نظرداشت سهم نظرس عالمان تاجیک در رشد استروفیزیکای جهانی و آموزش جرم‌های آسمانی، 1 سپتامبر سال 2015 در مراسم افتتاح دانشگاه دولتی کلا با نام ابا عبدالله رودکی و پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان شهادتنامه رسمی دایر به تاجیکستان نامگذاری شدن سیاره خرد سیستم آفتابی سپاریده شد. مدار سیاره تاجیکستان در بین سیاره‌های مریخ و مشتری جایگیر بوده. مسافت آن تا زمین 250 میلیون کیلومتر و از آفتاب باشد 463 میلیون کیلومتر بوده. دور گردش آن در اطراف آفتاب 5 سال است. سیاره تاجیکستان در مسافت نزدیکترین به زمین جایگیر بوده. عالمان تاجیک با آموزش خاصیت‌های فیزیکی و شیمیایی و جریان‌های در آن به عمل آینده مشغولند. 8 ایون سال 2016 پس از توقف 20 ساله به فعالیت دوباره آغاز کردن رصدخانه بین المللی استرونومی سنگلاخ اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان در ناحیه دنقره از دستاوردهای دیگر در این سمت محسوب می‌یابد. رصدخانه بین المللی استرونومی سنگلاخ از لحاظ دید اپتیکی و اقلیم استرونومی بهترین در جهان است و آن در زمان صاحب استقلالی با در نظر داشت اهمیت بزرگ علمی و بین المللی مشاهده‌های استرونومی، آموزش و تحقیق جرم‌های خرد سیستم آفتابی و کمیت‌ها با دستگیری به واسطه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان بعد 20 سال از کار ماندن برقرار کرده شد. با کار در آوردن این تجهیزات استرونومی امکان فراهم می‌آورد که عالمان وطنی شرایط باز هم بیشتر در سمت انجام دادن کارهای علمی در سطح بین المللی را پیدا نموده در علم ستاره شناسی یعنی آموزش جرم‌های کیهانی و دستاوردهای نظررس نائل گردند. حکومت تاجیکستان با فعالیت آغاز کردن این رصدخانه را دستگیری اکادمی علم‌ها و عموماً عالمان کشور می‌سازد و من بعدی چنین اقدامات وابسته با پیشرفت علم را جانبداری می‌نماید. ما مشکلاتی را که در ساحه علم وجود دارند می‌دانیم و برای حل آنها پیوسته چاره‌جویی کرده ایستاده‌ایم. مثلا فقط در دوام 10 سال اخیر حکومت با وجود ادامه پیدا کردن تأثیر منفی بحران مالیوی اقتصادی جهانی و اقتصاد ملی ما برای تأمین فعالیت اکادمی علم‌ها و رشد علم 300 میلیون سامانی مبلغ جدا کرده است. عالمان ما را ضرور است که با استفاده از زمینه‌های موجوده برای انجام دادن تحقیقات و جستجوهای علمی علاخصوص جهت رشد علم‌های دقیق به شمول فیزیکا، شیمیا، بیولوژی اعتبار جدی دارند. مسئله اختراعکاری و نوآوری، کشف و ایجاد تکنیک و تکنولوژی‌های نو و هرچه بیشتر برای ماندن رابطه علم و استحصالات از جمله مسائلی می باشد که باید در مرکز دقت رهبران اکادمی علم‌ها و اکادمی‌های ساحوی همچنین رهبران و کارمندان علمی انستیتوت‌های دخلدار قرار داشته باشد.
масъулияти нуру зиё афкандан ва аҳли ҷомеаро ба сӯи маърифату равшанфикрӣ ҳидоят намудан дар ҳама давру замон сараввал бар дӯши зиёиён буду ҳаст. Дар давоми 30 соли истиқлоли давлатӣ ин табақаи ҷомеа пайваста мавриди таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта ин тадобир ҳамоно идома дода мешавад. 19 марти соли 1997 нахустин мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо аҳли зиёи мамлакат баргузор гардид. Сарвари давлат бо ёдоварӣ аз таваҷҷӯҳу ғамхориҳои давлату ҳукумати мамлакат дар баробари ин табақаи бедордили ҷомеа аз ҷумла таъкид доштанд ки зиёёни эҷодкор аҳли илму маърифат ҳам дар ин марҳила дар замири халқ мазраи дили мардум тухми маънавиёту ахлоқ тухми некию накӯкорӣ офаридгорӣ ва созандагиро сабз мегардонанд. Аз соли 2000 баробари мутаъддил гардидани авзои ҷомеаи навини Тоҷикистон мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар остонаи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва оғози фасли шукуфтанҳо бо аҳли илму адаб хоса зиёёни мамлакат хислати анъанавӣ гирифта ҳамасола баргузор мегардад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 20 марти соли 2002 дар толори калони маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 19 марти соли 2003 дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Ҳисори Бостонӣ 20 марти соли 2004 дар театри Академии драмавии ба номи Абулқосим Лоутии пойтахт 18 марти соли 2005 дар кохи ваҳдати пойтахт 18 марти соли 2006 дар кохи ҷомии шаҳри Душанбе 20 марти соли 2007 дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 19 марти соли 2008 дар толори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 20 марти соли 2009 дар бинои театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ 19 марти соли 2011 дар шаҳри Душанбе 20 марти соли 2012 дар китобхонаи миллии Тоҷикистон 20 марти соли 2013 дар толори бузурги маҷлисии осорхонаи миллии Тоҷикистон 20 марти соли 2014 дар толори театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ 19 марти соли 2015 дар кохи Наврӯзи пойтахт 20 марти соли 2016 дар кохи Борбади шаҳри Душанбе 20 марти соли 2017 шаҳри Душанбе 19 марти соли 2018 дар китобхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон 21 августи соли 2019 бо зиёёни вилояти Суғд дар ноҳияи Деваштич 18 марти соли 2020 дар кохи Борбади пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар остонаи ҷашни фархондаи Наврӯзи байналмилалӣ чун анъанаи накӯи баҳорӣ бо намояндагони аҳли зиё ва кормандони соҳаҳои илму маориф ва аҳли эҷоди мамлакат мулоқоту суҳбатҳои самимию созанда анҷом доданд. Ҳадаф аз мулоқоту вохӯриҳои сарвари давлат бо зиёёни мамлакат ва кормандони соҳаҳои илму маориф ва аҳли эҷод муҳайё кардани шароити мусоид барои эҷодкорони кишвар, аҳли адаб, илму маориф ва фарҳанг дар бобати тадқиқу эҷодкорӣ ва кашфиёту ихтирооти техникию технологии муосир мебошад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зиёёнро ченаки дараҷаи маданият ва тафаккури миллат ё пул миёни дирӯз, имрӯз ва фардои ҷомеа хондаанд. Бино ба андешаи пешвои миллат зиёёни тоҷик барои тарғибу ташвиқи мунтазами суннатҳои ҷашни бостонии Наврӯз, оммавӣ гардонидани ғояву арзишҳои ҷовидонаи он ва бадин васила таҳким бахшидани пояҳои фарҳангии зиндагии ҷомеаи мо пайваста талош мебарзанд. Дар мулоқоти анъанавии президенти мамлакат бо аҳли зиёи кишвар ҳамасола масъалаҳои мавриди таҳлилу баррасӣ ва пешниҳоди зиёён қарор дода мешавад ки дар самти инкишофи бахшҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат нақши муҳим доранд. зиёён ҳамчун нерӯи фаъолу тавонои ҷомеа бояд дар ташаккули худшиносӣ ва худогоҳии миллӣ нақши арзишманд гузоранд ва манфиатҳои милливу давлатиро содиқона ва қотиёна ҳифз намоянд. Ватан, сулҳу субот, худшиносиву меҳанпарастӣ бояд аз мавзӯъҳои асосии эҷоди ин қишри бедордилу равшанфикри ҷомеа бошад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 18 марти соли 2005 зимни суханронӣ дар мулоқот бо намояндагони зиёёни мамлакат дар кохи ваҳдати пойтахт бо натиҷагирӣ аз тадбирҳои як соли охир таъкид доштанд ки бо мақсади чопи асарҳои адибону олимон аз фонди захиравии президент 228 000 сомонӣ, аз бюҷети давлатӣ 600 000 сомонӣ ҷудо гардида зиёда аз 70 номгӯи китоб ба таб расидааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбатҳои озоду ошкоро ва самимӣ бо зиёён иброз доштанд ки мардум дар ҳама давру замонҳо ба аҳли зиё ҳамчун табақаи воқеан равшанфикр ихлос карда ба сухани онҳо гӯш мекунанд. Аз ин
инсонiyat яъне эҳтиром ва боварии мардум зиёён бояд самаранок истифода баранд ва минбаъд низ дар масъалаи ба аҳолӣ фаҳмондани моҳият ва самтҳои сиёсати давлат фаъолона саҳмгузор бошанд. зиёён вазифадоранд ки пеш аз ҳама дар бобати баландбардоштани сатҳи маърифат ва донишу ҷаҳонбинии аҳолӣ аз ҷумла маърифати сиёсӣ ва ҳуқуқии табақаҳои гуногун, тарғиби тарзи солим ва оқилонаи ҳаёт, тарбияи насли босавод ва ба талаботи завона ҷавобгӯй, ташкили рӯзгори сарфакорона ва оилаҳои пешрафта кӯшиш намояд. ин кори хайрро одамони донишманду соҳиб маърифат дар тамоми давраи таърихи дуру дарози миллатамон ҳамчун қарзи имониву виҷдонии худ анҷом доданд. аҳли зиё ҳамчунин метавонанд дар ислоҳи нуқсу камбудиҳои ҷомеа мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, коррупсия, одамфурӯшӣ, нашамандӣ ва зарари он барои ҳаёти инсон ва генофонди миллат, танзими оила ва расму оинҳо кори зиёдро анҷом диҳанд. 19 марти соли 2008 сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои мулоқоти пурсамар бо намояндагони зиёёни кишвар дар толори маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз нақшаву ҳидоятҳои гузаштаи одовар шуда таваҷҷӯҳи аҳли қалами кишварро хусусан ба нигаҳдории покию фасоҳати забони тоҷикӣ бо забони давлатӣ ҷорӣ намудани коргузорӣ дар тамоми ҷанбаҳои ҳаёти ҷомеа, эҷоду тарҷума ва чопу дастраси хонандагон намудани китобҳо ҷалб сохтанд. Президенти мамлакат зимни суханронӣ дар баробари таъмини мақому манзалати хоси забони давлатӣ оид ба эътибори махсус додан барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ, махсусан дар байни ҷавонон таъкид доштанд. фаромӯш набояд кард ки забонҳои хориҷӣ шаҳпуле мебошанд ки моро бо тамаддуни ҷаҳонӣ мепайвандад, маънавиёти моро ғанӣ месозанд ва бар рушди ҳамкориҳо бо кишварҳои дигар мусоидат менамоянд. имрӯз дар шароити қувват гирифтани равандҳои ҷаҳонишави ягон давлат, ҳатто давлати абарқудрат дар танҳоӣ рушду нумӯ кардан наметавонад ва ба робитаҳои ҳаматарафаи сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ бо кишварҳои ҳамсоя ва ҷаҳон ниёз дорад. ба андешаи сарвари давлат рушду инкишофи ҳар як ҷомеа аз зиёён ки элитаи зеҳнии онро ташкил медиҳанд вобастагии зиёд дорад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни мулоқот бо намояндагони сершумори аҳли зиёи мамлакат ки дар бинои театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ки 20 марти соли 2009 зери мавзӯи ҷомеа ва рисолати зиёӣ баргузор гардид, аз ҷумла таъкид доштанд ки дар шароити кунунии рушди ҷомеаи башарӣ, дар ҳоле ки раванди ҷаҳонишавӣ фарогири ҳамаи кишварҳо аз ҷумла Тоҷикистон мегардад, масъалаи мақому манзалат ва мавқеи зиёӣ моҳият ва мазмуни тоза касб менамояд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 20 марти соли 2012 зимни мулоқот бо аҳли зиёи кишвар ки дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон сурат гирифт, оид ба таваҷҷӯҳу дастгириҳои рӯзафзуни ҳукумати мамлакат аз ин табақаи бедордили ҷомеа ёдовар шуда таъкид намуданд ки зиёӣ шахси таҳсилдидаву равшанфикр аст, нуру рӯшноии ҷомеа маҳсуб меёбад ва бояд аҳли ҷомеаро ба сӯи созандагӣ ва бунёдкорӣ ҳидоят созад. ҳамеша дар фикри пешрафту такомули илму фарҳанг, рушди забон ва ҳифзи тозагии он ва гузашта аз ин дар андешаи таҳкими суботу оромии ҷомеа, ваҳдати миллӣ ва дифоъ аз манфиатҳои миллат ва давлат бошад. равшанфикран бахусус дар шароити ҷаҳони ноороми имрӯза набояд бетараф бошанд. баръакс, бояд ҳама вақт дар сафи пеши корҳои созандагӣ, ҳимояи арзишҳои миллӣ ва инсонӣ қарор дошта бошад. ҳамеша дар хотир бояд дошт ки зиёӣ ба вуҷуд оранда, рушддиҳанда ва пешбарандаи афкори ҷомеа, намунаи ибрати мардум, бахусус насли ҷавон аст. зиёӣ меҳвар ва ченаки баҳои ҷомеаи беруна ба ҷомеа ва кишвари мост. зиёӣ ченаки дараҷаи маданият ва тафаккури миллат маҳсуб мешавад. зиёӣ пул миёни дирӯз, имрӯз ва фардои ҷомеа мебошад. ин аст рисолати азалӣ ва ҳамешагии афроди зиёӣ. қадрдонӣ ва эҳтироми шоистаи зиёиён нишонаи мақому манзалати волои онҳо дар ҳаёти ҷомеа буда, аз фаъолияти пурсамари онҳо дар роҳи пешрафти кишвари маҳбубамон сарчашма мегирад. зиёиён ҳамеша ҳамчун қувваи пешбарандаи ҷомеа соҳиби маҳбубияти хос мебошанд. зиёиёни асили мо
равшангарони воқеии ҳаётанд ки дар пешрафти рӯзгори иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангию маънавии ҷомеа тарғиби анъанаҳои миллӣ таълиму тарбияи насли наврас ба камол расонидани инсони комил ва рушди нерӯи инсонӣ нақши арзанда мебозанд. ин қишри бонуфузи ҷомеа бояд минбаъд низ дар тавсияи худогоҳиву худшиносӣ тарғиби мафкураи миллӣ ва ғояҳои ватандӯстӣ ҳифзи анъанаҳои фарҳангӣ ва пойдории забони давлатӣ ҳамчун бақои миллат нақши асосиро иҷро намояд ва ҳомии воқеии арзишҳои неки ин марзбон бошад. дар шароити мураккаби ҷаҳонишавӣ сатҳи донишу маърифати мардум хусусан наврасону ҷавононро баланд бардоштан, ҳисси ифтихори миллии наслҳоро бедор сохтан ва асолату арзишҳои миллиро ҳифз кардан рисолати ҳар як зиёӣ ватандӯст ба шумор меравад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба аҳли зиё такя карда ташаббусҳои созандаи онҳоро пайваста дастгирӣ менамояд, зеро зиёиён ҳамчун нерӯи фаъолу тавонои ҷомеа метавонанд дар ташаккули худшиносӣ ва худогоҳии миллӣ нақши басо арзишманд гузоранд ва манфиатҳои милливу давлатиро содиқона ва қотиона ҳифз намоянд. давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо вуҷуди бархе аз мушкилот дар оғози солҳои истиқлол имкониятҳои эҷодӣ, офариниш, ихтироъ ва фазои фаъолияти озодро дар кишвар фароҳам оварда барои дастгирии аҳли зиёи мамлакат шароити муфидеро фароҳам намуд. зиёёни кишвар дар муддати 3 даҳсолаи соҳибистиқлолии мамлакат дар таҳкими давлатдории навини тоҷикон, муаррифии тариху фарҳанги миллӣ, адабиёти оламшумул ва санъату ҳунар саҳми муносиб гузоштаанд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон саҳми зиёёнро дар омӯзишу таҳқиқи ҷашнҳои миллӣ ва эҳёи онҳо аз ҷумла наврӯз назаррас арзёбӣ карда изҳор доштанд ки онҳо дар заминаи сарчашмаҳои бостониву таърихӣ рисолаву тадқиқоти арзишманд ба чоп расонидаанд. бино ба андешаи пешвои миллат зиёиён чароғи дониш ва захираи тиллоии миллат мебошанд ва сатҳи саводу маърифатнокии ҷомеа аз онҳо вобаста аст. зиёёну донишмандон бояд хуб донанд ки дар тӯли таърих пеш аз ҳама аҳли донишу зиё дар орзу ва талоши истиқлолият будаанд. нақши ин табақаи бедордили ҷомеа дар омӯзишу таҳқиқи ҷашнҳои миллӣ ва эҳёи онҳо низ назаррас буда дар солҳои истиқлолияти давлатӣ дар заминаи сарчашмаҳои бостониву таърихӣ рисолаву тадқиқоти арзишманд ба чоп расониданд ки барои муаррифии таъриху тамаддуни пурғановати миллати тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мусоидати фаъол карданд. бо нигоҳе ба талошу пайгириҳои сарвари маорифпарвари мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти таъмини рушду пешрафти соҳаҳои илму маориф дар замони истиқлоли давлатӣ дар ҳақиқат дар меёбем ки давоми 30 сол дар ин бахши афзалиятноки ҷомеа дастовардҳои назаррас ба миён омадааст. дар ин давра сарфи назар аз мушкилиҳои зиёди соҳа ки аслан аз набудани шароити таҳсилу норасоии омӯзгорон ва китобҳои дарсӣ таркиб ёфта буд, татбиқи сиёсати мақсадноки давлатӣ дар ин самт барои такмили инфраструктури тамоми зинаҳои таҳсилот имконоти фарохро ба вуҷуд овард. афзоиш додани зина ба зинаи маблағгузории соҳа барои таҳкими заминаи моддӣ техникии муассисаҳои таълимӣ аз ҳисоби бюҷети давлатӣ ба соҳаҳои илму маориф назаррас мебошад. талошҳои шабонарӯзии давлату ҳукумати мамлакат таҳти ғамхории пайвастаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон буд ки дар давоми 3 даҳсолаи соҳибистиқлолӣ инфраструктури соҳаи маориф бо татбиқи барномаҳои мушаххаси таълимӣ тақвият ёбад. роҳи пешгирифтаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти раҳнамоии ҳои гуногуни ҷомеа ба сӯи илму маърифат ва донишҳои навин шоҳроҳи эътимоду боварӣ, умеду орзуҳои ҷовидона, раҳнамунсози миллати соҳибтамаддуни тоҷик ҷониби қуллаҳои баланди истиқлолияти давлатӣ, пешрафту созандагӣ, ваҳдату ҳамбастагӣ ва худшиносию ҳуввияти миллӣ мебошад. дар ин шоҳроҳи азим пешомадҳои шоҳкориҳои босам арзишманду таърихӣ кишвари моро интизор аст, зеро ин шоҳроҳ аз хираду заковати нерӯҳои ақлонӣ, эҳсоси гарми ватандорию ифтихори миллии аҳли илму маориф ва зиёёни бедордил таҳррезӣ шудааст. иқдомҳои илмӣ ва маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ки ҳадафи аслии онҳо таваҷҷӯҳ ба арзишҳои гузашта, талош барои расидан ба зиндагии шоиста ва заминагузорӣ барои сохтани ояндаи беҳтар аст, роҳбари давлат мардуми азизи худро қадам ба қадам ба сӯи хештаншиносию худбоварӣ, эъмори ҷомеаи воқеан ободу осуда ва зиндагии шоиста пеш мебаранд.
این است که می‌بینیم همزمان در تامین استقلال انرژتیکی و تلاش‌های ثمربخش در راه امنیت آذوقه‌واری، رهایی از بنبست کمونیکاسیونی، صنعتی کنانی با سرعت کشور و تامین پیشرفت و ترقیات استوار در ساحه‌های علم و معارف به صورت جدی در مرکز توجه رهبر دولت قرار دارند. خلاصه پیشوای دوربین و آینده‌نگر ملت محترم امامعلی رحمان در سالهای بس و دشوار و سرنوشت‌ساز با دوراندیشی و نیکبینی، تکیه به خیرات و ارزش‌های ملی و بین‌المللی توانستند ملت ما را از مرحله ناامیدی رهانیده به سوی فردای بهتر و امیدبخش راهنمایی کنند که این مسیر همانا ادامه دارد و موفقانه ادامه خواهد داشت. مشکلی ما در صدق و صفا بگشاده از برای خدمتت آماده ای وطن با تلاش پیشوایی